Салом алейкум, додарои азиз. Ман модари Сокина. Ман рӯзи 18 августа соати 6 бега ман рӯзи модари танҳо духтарама гум кардагим. Аз шумо додару хоҳар хештабар дӯсто хоҳиш дорам, ки фарзанди ман ёве. Додарои азиз, ман аз шумо илтимос ва хоҳиш дорам. Ман мехоҳам, ки фарзанди маро ёфтароӣ кунед. Ман аз шумо аз коригарои хоҳиш ва илтимос дорам. Ман мехоҳам, ки фарзанди ман, модари якаву ягона. Ман аз шумо, додарои муҳтарам, додарои азиз, хешу табору касоне ки боша, фарзанди мана дар куҷое дида боша, зан занан вал чиз кунам, ки ман фарзанди фалончае ёфтам. Додари азиз, хоҳарои муҳтарам, ман аз шумо аз дигарон илтимос дорам. Ман модари танҳоям, дастаанноям, касе надорам. Илтимос дорам, пеши почиётон зора мекунам. Ман аризае ки ман ба шумо рӯй кардам, ба дасти худам ва бо хоҳиши худам, ба сухтани фарзандам наистам, партофтам. Додаро, илтимос ва хоҳиш дорам. Ҷон додаро, кори мана биткуне. Ман даст танҳоям, касе надорам. Модари танҳоям. Илтимос, додарҷоно, касе фарзанди мана дар куҷое дида, Раимова Сокина нависанд ё чиз кунанд, роҳӣ кунанд, ки ман намехоҳам фарзанди тия ёфт. Додаро, аз ҳамин то озмона ман шумо миннатдорӣ мекунам. Ҳеҷ ка надорам. Даро, агар ҳамин голоси мана гӯш кунед, ягон хулосае биёре. Мана модарам, шумоя модар доштагисте. Қадри модара доне. Фарзанди мана дар куҷое ки пайдо карде, Сокиная. Додаро, дами номеро, дами чизо да алоқа бироe. Ҷон додаро, муҳтоҷу мунтазирам. Аз шумо хоҳиш дорам. Рӯзи ҷумъа, 18 август, соати 6 бега духтари ман бедарак шуда. То ҳозира маро мепоим нигоҳ мекунам. Занг мезанам, номерои телефонош куштага, рафиқошаму ай худша. Илтимос ва хоҳиш дорам, додарҷону, дастгирим кунед. Илтимос, ҷон додарҷон, илтимос дорам. Ман модари танҳои Сокинаям. Дасти кӯтоҳ дорам, ҳеҷ ка надорам. Аз шумо, додарҷону, хоҳиш дорам, ки ҳарфи мана гӯш кунед. Аризаи мана бардоред, ба аризаи ман ҷавоб диҳед, додарҷону. Салому алейкум, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонтон боша, бародарон. Хоҳиш мекунам, гирияи модараш шуниде дар ҳаққи фарзанд. Ак мо видеоша монда наметонем. Ба хотири Худо, мо яъне ки видеои ҳар як шахсе ки гум мешаванд, аҳли байдаш, мо видеоҳошон барои худмон мегирем, барои муҳофизати худмон, ки пагар як шикоятам кунад, дар пеш мақсад дорем, ки не падар модарат, аҳли байт видео карданд, ки фарзанд гум шуда. Ҳами хоҳари мо таваллудаш 96, ки ай рӯзи 18 гум шудаги. Хоҳарҷон дар ҷое намедонам. Хоҳиш мекунам, бародаро, сезоҳо, турмоҳо, яъне ки ҷое метавонем видеоро паҳн кунед, то ҳами хоҳараки мо ёфт шавад. Ба хости Худо ва дастгирии шумо, илтимос. Ин рақамҳо рақамҳои хешонанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Раҳмат барои дастгиритон, барои боворитон. Хоҳиш мекунам, бибинед ҳамин видео, на реклама кардам, на ҳечи, ба хотири гирёҳои ҳамин модар. Ҳар як аз мо модар дорем. Илтимос, видеоро паҳн кунед. Ассалому алайкум. Салом, дӯстони меҳрубони ман, ба диққат то охира тамошо кунед. Ако Бобоҷон 88 ё ки бо ҳиҷомаи Бобоҷон 88 қарор дорем дар метрои Люблино. Ман алҳамдулилло, бисмиллоҳ, кушода шуд. То имрӯза рекламаш накардам, открыташ. Мақсад дорем, ки то ки ҳар як клиенте ки меояд пеши ман, довольна айдарни корхона бироя, ки фитобочка, душ, баъди душ массаж, туҳфаҳо, ҳамаш қоидавиш кунам, баъд реклама кунам. Хуб, дӯстон, ай метро ман сар мекунам. Баъд диққат тамошо кунед, кадме ҳурмати иззат мекунед, дар ҳаққмо дуо кунед. Васе плюс кадме ҳурмати иззат мекунед, дар ҳаққмо дуо кунед, видеоро паҳн кунед, тамошо кунед. Дӯстони меҳрубон, метрои Люблино. Метрои Люблино выходи 6. Метро, ҳамин метрои Люблино аз тамоми ҷо метрои Люблиноро ё ки ба ном бозори Люблино ки вешавое ҳамату медуне. Медуне ки выходи 6 дар ҷой тарафи бозор. Ина торговый центр Москва. Ҳамату вая мешиносем, он ҳамҷа моина агар пеш овардам бишносеш дида бошеш ина. Торговый центр Москва дар танаи бозор дӯстон. Ина ҳамҷа ба ҳамҷара мумкин агар 300 метр боша то ҳамин қадар ҳиҷомаи ман дар ҳамҷа ина. Выходи 6. Тарас мебурой раҳ паҳна мегзарем. Тарафи бозор хамидан мегире дӯстон. Манам съёмкарам хел мебурам, мебарам. Бо қариб ки омадам, камтарга оз паузаш мекунам, қариб ки рафтам бо авҷа бо чикор мекунам, я съёмка дига мекунам. Ягон сина мегарда, ба ҳамин роҳ соз механде. Рафтаи содам дӯстони азиз. Аз тарафи дасти рост мақсад раҳ кишид, ина церков мешава, аз тарафаш билайн бургенги. Хулоса мо ба ҳам бозора наздик мешавем дӯстон. Ина метро, навай метро, ак 30-40 метр омадам. Рост механдем мерем дӯстони меҳрубон. Ки бегония, барои чӣ ман бегонӣ кардам ки яъне ҳамин записи мо хушрӯ биёяд. Хоҳиш мекунам бо диққат тамошо кунем. Бародаре ки чиста бобоҷон ҳиҷомана ҳурмати иззат мекунӣ ё ки мехосте ки ҳиҷомаи худам боша, на алҳамдулиллоҳ ба хости худо ва дастгирии бародаро кушода шид. Бисмиллаҳ метавонӣ ба дили пур биёӣ. 2000 нархнаво дар дарунаш туҳфаанд. Ҳозир ба корхона барам бо иншоаллоҳ мегӯм ки туҳфаҳо чӣ ҳастанд дӯстони меҳрубон. Ҳозир паузаш кунем ки видео дуруста наша, поинта ки барам иншоаллоҳ бо нишон метим. Ина церква гузашта истодам дӯстон. Ина боз ҳам метро. Ина церква шини тарафи супермаркет. Хел мегзарӣ. Ки мардум ин тараф аробача доранд, тез тез мераванд. Ин дӯстон рафта истодем. Церкв. Ин домо. Ина церкв. Инам ресторани чӣ мегуфтанаш, бадам хел механдем. Хуб дӯстони азиз, дар ин бозор мо расидем. Ҳозир ман як чиза нишонтон метим. Ина бозор, дасти чапмда ина бозор, дасти рост ресторан Ҳаят, уна метро, уна мошин фар додаиста, уна метро дӯстони азиз дидӣ. Пештар биёрам бибинед. Унам здание ко, куҷо шид? Унам здание хулоса метро. Ин ҳамин пешход хатӣ. Метавонӣ аз ҳамунҷа, метавонӣ аз инҷа, метавонӣ аю поёнгӣ тарафи дасти рост бигзарӣ. Барои чӣ тарафи дасти рост? Ҳозир ман нишонтон метим. Яъне ки пешходи пеши ресторани Ҳаят. Ҳозир нишонтон метим дӯстон. Парковка ҳаст. 24 соат парковка хушрӯ кор мекунад. Метавонӣ ба ҳазр, яъне ки парковка мушкилӣ надорад. Парковкаҳо 24/7 кор мекунанд. Ҷои мошинмонӣ ҳаст. Ҳозир ман дарши нишонтон метим, ба диққат тамошо кунед. Ина пешход Саусин мегзарем. Хуб, унам метро. Ис омадем бозор. Ана та омадем бозор. Ина бозора диде, унам сархи бозора. Яъне ки торговый центр бозора иҷа сар мешава. Просто ҳамон знак давҷа задагия. Инам ресторани Ҳаят. Ресторани Ҳаята бибинед дӯстон. Метавонед ки аслан мошинраҳаи мо ба ҳамин ҷа мешава. Мошинраҳаи мо ина ба ҳамин ҷа мешава. Ҳо унам парковка мере. Инам омаде дасти рост то мехӯре. Баъзе инами ресторани Ҳаят мошин меравад то унам парковкара. Боз инҷа пеш меёрам то не ки ман худам поёнтар мерам съёмка менам. Уна автосервис инамҷа мере. Ҳиҷомаи бобоҷон 88. Баъзе ҳами мегзари рост ҳамҷа мере. Аммо он ба ира мерам ки ай тараф бо нишон тибтим, ай дарни бозор ки буре мақсад чӣ хел медоред даран. Агар ки пиёда биёй, метавонӣ ба ӯ рост бире пиёда бире. Ина метавонӣ ки ба иҷа ба ҷои мана бире, ина ба ира ҳак. Хулоса дар дарни ами помещение. Дар таи одеждаву, автомойкаву, автосервису, кафе Баракату. чойхона ва ҳамаи намуд чизо дар инҷа дида мешавад. Аз рост нишон мекунем. Ина бозори Люблино, уҷа метро, ина бозори Люблино ҳамҷа сар мешавад. Мақсад знакош аз чор тарафанд. Ина тараф ҷои мо дӯстон. Видео дуруста мешавад, хоҳиш мекунем ба диққат тамошо кунед, кадмеда интересно. Хуб, бачаҳои бозори Люблино, бачаҳои бозори Садовод, бачаҳои Южный ворота. Ина мо дар бозори Люблино дуюм ходаш, дуюм выходаш на бачаҳои хеш. Ина выход бурмадантон, ина бурмадантон. Ина нигаҳ кунед. Бачаҳое ки ҳозир нишон додам метро ба ироста, уна мошино рафта истодиям. У хел ҳами помещение ус мера. Ана эси нигаҳ кунед чи аст дар инҷа. Автосалон аст. Ина хиҷомаи бобоҷон аст, гене дида истодиям, ин сауз. Намедонам ки инҷа чанд ха метовам, бобоҷонаш наметова, хайр хел худам мебинимаш. Ина инҷа чайхонаи Баракат ай, парикмахерская, автомойка ай, баъд плюс инҷа одежда ноз аялав нишон метим. Хулоса аз ин ки ина ин бозори Люблино меброe, ина бозор. Хоб, ина ҷои мо. Ина бозори Люблино, ва борга агарам сахтам рас, хоб ина ҷои мо. Инам ҷои мо уна дида суде. Ҳоз дӯстони меҳрубон, хиҷомо, инам дар ҷои мо, уна дароян. Диде уна ду одам чихтая. Уна ма ҷои мо уна. Ду такала уна ма хиҷомаи мо. Ина дӯстони меҳрубон, ба ҳамин раҳак мо рост мерем ба ҷои мора. Деҳқони съёмка менам дӯстон, ба диққат тамошо кунед. Яъне ки ина бозори Люблино боз мегӯм. Ина қариб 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 ина ай қариб дигар хиёл менам намешавад. Ина дӯстони меҳрубон, ҳозир ба ҳамҷара съёмкара мерем. Айн бозор ки бурмаде. Акадмет ки ай метро мебуре, метуне ута биёе, метуне ба ҳамин раҳ биёе, ина ба ин раҳак баровар ше. Акадмет ки ӯ хелма аюсме. Кофе, чӣ мегӯянд? Кафе, чойхона, ошхона, ҳама тарафа дар инҷа ҳаст. Сарпасхона, сарта кал мекунӣ, либос сар даҳан мекунӣ, дар ҳамин помещение. Иншоаллоҳ ҳама чиза меои дӯстони меҳрубон. Шикамтам сер мекунӣ, плюси чӣ кор мекунӣ дӯстон? Ман як шинаман тажай, парикмахерский номер 1. Хулоса аз ин ки ҳама чиза. Ин дӯстони меҳрубон, бачаҳои бозор Люблино, эмис омада инҷа чойхонаи Баракат, билет мили фурӯшӣ. Ина хайр дарнак шу як бор бидурам съёмка кунам. Ин инҷа бо духи пухия мефурӯшанд. Духи пухи ҳам ҷа мефурӯшанд. Ина дӯстони меҳрубон. Ҳоҷиҷон чӣ хел шумо? Салом алайкум. Духиё чӣ хела нарх навошум? Духиё беҳтарин духиё аст, акам молекула наркотик бо беҳтарин духиё. Зарядник чанд пул? Духиё мисол зарядник присеса. Зарядника присеса. Зарядник ҳам аст, ака ина очкиё ҳам аст. Зарядҳои беҳтарин, зарядникҳои беҳтарин соатҳо ҳам. Цена, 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 цена. Нарх са бугу. Цена цена шака мисол зарядмонако. Конечно, ина кабелҳое ки халаста 150 рубл, 100 рубл бо ҳаста, качествои хубтар. Ина барои мошин халида. Барои мошин дар кор, барои чӣ дар кор шумо рака? Барои мошин ҳам ҳаста. Ин бародаро, пасани мегиранд. Муслим ҷай? Муслим ҷай? Акай муслим? Муслим ҳам дорем буда. Надидам чӣ мекунӣ. Хай ҷа бо ина ҷой. Муслим аз съёмка мекунам. Ина иҷа билет милет мефурӯшанд хулоса. Акай муслим нест. Клиента набар. Дӯстони меҳрубон, ҳами хел ина бо бурмадем деҳқонӣ ба ҷои худма мерам ака. Яъне уна бозор иҷа ҳамаш ҳамин бачаҳои тоҷиканд. Ина автомойка, шинамонтажшон, ҳамаи намуд чиз доранд дӯстони меҳрубон. Видео дуруст шида, зато ба маъниш ака айманам деҳқона иҷа парикмахер ҷои сарпасхонашон, ина ҷои сарпаскунишон, метавонед ҳамҷам сарпас кунед ба ҳазар. Сарпаскунӣ чанд сум ака? Чанд сум? 300 ё 250? Савол. 300 рубл ака. Хуб, ина даранг надоштан, ай чӣ дарав гуфтам. Дар YouTube мерава. Хуб дӯстони меҳрубон, инҷа ҷои ман ҳозир боло мешем. Та мерам. Ман ин ҳамсоя мегам. Ҳамсоя хубам харидам дар кор. Ҷои ҳамсояҳорам нишон метиҳем. Ин формаҳои нав омада. Бор нав омада? Салом алейкум. Аз ҳам я лав омада ҳастам. Хеш хеш ҳам савдо бегуна гуфт ҳам та полни. Сервиси поён ҳам ҷои краска ҳам кам кардам. Тамом акаҷон, хабар кунӣ полни съёмка мекунем бародар. Айман ҳам деҳқони ай тағоҷон. Ин ҳам бор овардем тапидем. Не, якбай ташвиш нашавем, мардум медонанд ки ҳам бор биём хеле. 100% на боро ҳамҷа. Ки ҳоҷиҷон, хуб дӯстон айҷа мебарем. Чо кардӣ? Одам еда уҷа? Ман гуфтам бочка бидуро охи бочка даромад. Худо мекунам ҳозир ин аст. Клин омада ина дӯстон рост ҳамҷа мемедурӣ. Яъне ки полностью деҳқонӣ нишон додам. Ина дӯстони меҳрубон, бачаҳое ки ҳиҷомаи бобоҷон 88 меге. Ина бозори Люблино. Ина бозор. Ина ҳамаш, ина ҷои мо. Инҷа офисҳо бисёранд, Валберс, ҳама ина чиз ҳаст. Ина дӯстони меҳрубон, ҳиҷома. Ина ҳиҷомаи бобоҷон 88. Ина ҷамъи дору пору ҳама шароитҳо ҳаст. Метавонед ба ҳамин рақамҳо дар рӯи экран мондагианд. Адресҳо ҳам проспект Мир, ҳам инҷо мондагианд дӯстон. Ина дӯстон. Хуб. Чокаре бачаҳо, ҳам деҳқонӣ омадем. Чокаре. Салом алейкум. Худо омад ҳиҷома. Сода. Сенҷи баҷу. Ӯ гирун ки чия? Гирун дар не. Кам кам вая истифода бар. Ина дӯстони меҳрубон, бочкаҳои мо ҳам хелиянд. Яъне ки спирал барои микроб куштан ҳамаи намудош дар инҷа ҳаст дӯстон. Бочкаҳо мондагӣ. Яъне ки дӯстон нигаҳ кунед ки фитобочка мекунад, ё ки дар вайша иша фарқ надорад. Фитобочка, душ, плюсин, яъне ки ҳаму душове кабина. Яъне айҷа ки бурмад арақ кард, душ мекунад, баъди вай столда хоб мекунад, массаж, ҳиҷомаш мекунем. Ҳамаи ҳамин хизматрасонӣ иншоаллоҳ. Хафа накунем бародароро. 2000 рубл. Худо нигаҳдор. Хиёл мекунам ки як нақта бас агар шуд, не ки мо 5-6 нақта шуд, хеле дуруст шуд. Хуб, адресҳо дар рӯи экран ҳамаро нишон додам, боқӣ монда дар видеои дигар интизор бошед. Дар кисами блог ма мондагиам, кам видеом деҳқонӣ накаҷон. Рави ёқам кашфала ине қай. Заре безаре те гашта намешавад. Худованд нигаҳдор, видеоро паҳн кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Дӯстони азиз, видеомо дурусттарам кашида буд. Субҳ бахайр. Барои чӣ субҳ бахайр гуфтам баъди ин видео як як бора як субҳи Люблинора гуфтам ба шумо нишон бидим. Ане ки мо қарор дорем ина ҳиҷомаи бобоҷон 88. Дӯстони азиз, ина ҳиҷомаи бобоҷон 88. Дидед як ҷо ина ина дӯстони меҳрубон, ина кафе баракатай. Яъне ки ҳама ҳамин чизо задагиянд. Бигем якум этаж мешавад. Ҳамин рост якум ина трезакҳо мебинӣ, подвала. Якум этаж мешавад. Ҳо унав кабинет, кабинети моай. Хулоса ки инаи Люблино, инаи ҷое ки обу фуҷа дием ходи Люблино, ина дарахтона остановка мондагием. Та рост мегзарӣ раҳо ҳамаш мардам ҷо ошхӯри ма. Ошхӯре ки омаде рост айс мегзарӣ ҷои мо. Ё ки ҳам кафе баракат бире, ҳиҷомаи бобоҷон 88 биге, иншоаллоҳ ҳама нишонтон медиҳад. Иҷа медона, иҷа одам бисёр мешавад. Хостам акли чи ҳавр берун омадам, баъди намоз буд. Камтар кор доштем имрӯз то соати 1:30 вақти бачаҳо, баъди 1:30 як уборкаҳои исро ҷамъгир кардем. Бо то соатҳои 10 хоменем иншоаллоҳ. Брем бо ана хостам ҳамин абрҳои зеборо дидам. Хостам шуморо нишон бидим. Баъзе бачаҳо ватана ёд кардагиянд. Ҳамин абро гуфти ҳамо ғармиҳои худмо ки тандир чироғака медидем, мешинде раъду барқ мегӯям, чӣ мегем. Ҳам хеле дидам, ҳавои тоза. Имрӯз якшанбе ай. Ялав нишон додам. Аялав. Кафе уҷа кора сар карда истодай. Хуб аз ин ки Хулоса аз инки ин ҳиҷомаи мо ҳамиҷа пеши Люблино, пеши бозор, яъне ки дар танаи бозор алҳамдулилло кушодем. Ба хости Худо, ба ёрии бародаро, хусусан соҳиби кафе бародармо акай Ҳоҷи Самад ва дигар бародаро ки ҳурмат иззат мекунанд, гирифтан ҷо додан мо инҷа алҳамдулилло. Ҷои бо ҳаво. Хай биё як пиёла чой мо бира бигире. Ҳиҷома намеи, биё як пиёла чой мо бигире, баъд иншоаллоҳ мефаҳмем. Шарт шароита беҳад хуб кардагим, ба хотире ки одам омад фитобочка, баъди фитобочка мақсад душ, баъди душ хушрӯ ҳиҷомаш кунем, массаж ҳиҷомаш кунем, дири сараш 2000 месупора, баъд чой приятно, ҳамаша приятно кардагим дӯстони меҳрубон. Так что чтобы наге ки ҳамаи условияи бигим савриме бочкаҳои нам, яъне ки ҳамон бочкаҳоан, аммо стил шуа тамоман дига кардагим, яъне тамоман замонавиам ки толам оли дар ягон кас неста. Агар оли инак як моҳ шида дастим, 15 рӯзи толам якмин одаме будам, ман заказ кардам ҳамчунин, барое ки ҳам микроба мекушанд иё, ҳами дига беҳтаринан алҳамдулилло. Қимат хардем шу ростиш. Ба он хотир биё шумо як бор худтон бибине пололижаашон. Хуб, ман дарши нишон метим. Худованд нигаҳбон ту, интизори ҳамаи шумоем. Ҳамата ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. Вақте ки дӯст медорам гуфтам, ё аз таҳти дила, барои ки алҳамдулилло мо мусалмонем, бояд ҳамдигарро дӯст бидорем ва тоҷик ҳастем, миллати сарбаланд. Дӯстони азиз, хай майда майда мерем, субҳ ҳам боша. Мошина мешинем, дими кор мешим. Тай слансим. Ҳай дӯстони меҳрубон. Инҷа автомойка шиномонтаж, хай мо видео гузашта нишон додам. Такси мо боша. Не, такси нест. Ҳамиҷа ки омаде, инҷа ҷои либосфурӯшӣ мешавад, усам либосай, либосай, иҷа парима хеле. Инҷа ҷой меомедроед, ҳами якум шлагбанг. Айсини чӣ омаде? Агар бозор ай тараф омаде, ай у шлагбанг медроед. Ина ман медром. Шлагбаум даштаки бурмади якум этаж. Ина дӯстони меҳрубон, ҷои мо меем. Худованд ҳифзтон кунад. Барори кор ҳамаи шуморо интизор. Салом алейкум. Ба ҳамин рақами 93 93 ҳам метрои Проспект Мир, ҳам метрои Люблино метавонед биёед иншоаллоҳ. Салом алейкум. Хуб дӯстони азиз, ин ҷои ҳиҷомаи мо ҳастай. Ина ҷои тамошо, доруҳо, тамоми маҳсулотҳо дар ҷо дида мешавад иншоаллоҳ. Чорни тимие ки нав тоза кардем, соз кардем худмо, ин барои муҳбу писар, барои хунукзадагӣ, қуръонҳо, падарка медирем, медирем дӯстон. Полностью чай фитобочкамон, не якум фитобочка ки ид свет барои микроб куштан, яке тамоман и пололижаша якмине аст ки ман худам овардагишам. Бочка ҳам бочка, аммо даринаш тамоман дигар функсия аст. Ине дуюм бочкаш ки яъне разни свет дора ва разни функсия иҷро мекунад иншоаллоҳ. Ине дуюм бочкамоне дӯстон, ба 1000 метавонед биё аз ҳиҷомаи бобоҷонаш додаш иншоаллоҳ истифода баред. Плюс дӯстони азиз, душ, ҳама хизматрасонӣ аст. Ва дӯстони меҳрубон, ина бибинед ки чӣ ки бародар омада аз дигар шаҳрҳо мо хизматрасонишу карда истодаем иншоаллоҳ. Худтон тамошо кунед. Ина ҳамчунин қори мусо, массаж, ҳама тарафа хидмонам ки инҷа бошад дӯстон. Тайёрӣ барои хизматрасонӣ, бочка медорем модама, ай бочка мебарем душ, ай душ массаж, ай массаж ҳиҷома карда иншоаллоҳ ба сари баланд ҷавобаш медиҳем иншоаллоҳ. Ҳамаи ин хизматрасонимон 2000 дӯстон. Душ, массаж, ҳиҷома, банкҳо ҳамаш аз хидмат 2000 рубл иншоаллоҳ. Хуб, банкҳо гуногун монда мешаванд, яъне ки вобаста ба ҳамон дарди бемор аз миён, аз пушт, аз сар бошад, аз ҷое ки бошад, ҳамон бародар як ҷое шикоят кард, вобаста ба ҳама иншоаллоҳ ба сифати аъло, ба сифати баланд мо ҳама ҳиҷомаро мекунем. Бибинед ки чӣ қадар хун мебарад. Ин хуне ки мебарад, ин хуне дар ин вена нест, хуни таги пӯст, хуни ғаҷд аст. Инаи бародар шози бо аз сараш гирифтагӣ. Тамошо кунед, Яъне ки комплекс мегӯям, сара кал мекуна, меем сара массаж мекунем. Аввал баъди массаж ҳамчунин банкора мемонем, китифоша мемонем, баъзеша миён мемонем. Банкорам гуногунанд, яъне размер ай 0 сар мешавад то меем 4-5 истифода мебарем. Бародари дигаре ай пешониш мондагим, бибинед чӣ қадар хун бомада як пешони худаш. Хуб, дӯстони меҳрубон, хат дигар чӣ бигӯм, ҳамаро ба шумо нишон додам. Худо нигаҳдор, интизори шумо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом, дӯстони азиз, как всегда тоқи шила кадохтем, дар хизмати дӯстони меҳрубон. Метуне ки муборакбод биге, иншоаллоҳ. Равғани сияҳдонаи тоза, яъне ки сияҳдона ай худи чӣ омадаге? Сирия, дӯстон, ай Сирия, ай Сирия ҳастай, давлати Шом. Ина, яъне ки сияҳдонаро инате мегирем, бисмилло. Инами аппаратак, дӯстон, ина рехтанша сар кардем, бисмилло. Сияҳдона ина ҳам хел остак мереза, ина баҷоҳош меғавҷемаш. Ина иҷа ториктара, ина фонарикта телефон тамна моз, ина фонарик гирун мекунем, оли аку бибине ки, яъне ки как всегда мегум, видеоҳои мо деҳқония, худтон бибинед, дӯстон. Полностью ин ҳами сияҳдонаро иҷа мерезем, иҷа равғанаш мереза, ина тараф дораш. Ина, дӯстони меҳрубон, нигаҳ кунед, ина равған чакида истодай, равған. Яъне ки иҷаш бо чиай? Ин сетка, щётка дорад. Ба щётка, иншоалло, баътарак пага полностью подробности мефаҳмонем. Яъне ки мо чикор кардем? Сар кардем сияҳдонаи тозара, нарх навоша аниқ мекунем, дақиқ мекунем, яъне ки граммаш чанд сумай, ё ки як 200 граммаш, ё ки як литраш, ё ним литраш чанд граммай, чанд сумай нарх навош, яъне яму граммаш қати полный мефурӯшем, иншоалло. Қопчаҳоро овардем, сияҳдона, яъне дар назар дорам сияҳдонаи мекунем, тозаи, чӣ мегӯям, очагӣ мегирем, иншоалло, мефурӯшем. Ин ҷо баҷашай, ина дар иҷа мусорный пакет, дар кори қоидавиш меон, фақат деҳқония. Ина дар иҷа баҷош дар мусорный пакет мепартоем шу. Иҷа не щёткаак барои не шикофакош камкам маҳкам мешаванд, мисол ба щёткаак мешакем, яъне айс мега, айс меҷаба, айс меброра, иншоалло. Хуб, дӯстони меҳрубон, фақат пайгирӣ кунед, сияҳдонаи тоза дар рақами 93 93 занг бизанед, иншоалло. Ба тамоми шаҳрҳоро ба воситаи СДЭК, ба воситаи почта рой мекунем. Тани қорӣ тамом. Хуб, худо нигаҳдор, интизори сияҳдонаи тоза бошед. Дӯстони азиз, равғани чёрный тмина ина коркарша сар кардем, иншоалло, баъд як-ду рӯз видео меброяд. Ина бибинед, яъне ки чёрный тмин аз Сирия, ин баҷоҳошанд, ина иҷа равғанаш мечака, яъне ки ишкофакош курес мешаванд, ба ишоткак мешаким шуд. Иншоалло, ждать кунед видеора. Равғани свежий отжим, тоза, холодный отжимиш меган, чӣ меган, хулоса, ина михел равған. Ина бинед, задарни пур шуда, уже ним шуда. Ина, дӯстони азиз, дуогӯ боше, интизор боше, иншоалло, мепартоем. Алейкум, дорогие братья, кто смотрит нас, иншаллах. Вот мы начинали работать масло черного тмина. Это холодный отжим. Вот это прямо от Сирии идет. Вот наш аппарат. Бисмиллах. Вот здесь мы заливаем потихонечку, бисмиллах. Вот здесь масло капает, иншаллах. Здесь дырочки здесь иногда закроются. Мы чистим, иншаллах, и заберем. И на днях видео выходит, иншаллах, вот видите. И начнем продавать, иншаллах. Будьте готовы. Вот это мусор выходит. Мусор заберем, иншаллах, и начнем продавать. Просто будьте готовы. Холодный отжим от Бободжона 88. Машаллах. Можете потом по этот номер звонить. Салом, дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. Қарор дорем дар метрои Люблино, адресҳо дар рӯи экран ҳастанд, пеши бозор, пеши бозор, кафе Баракат, улица Красногорская, 66, корпус д. Хуб, мо, дӯстони меҳрубон, чӣ хеле ки видео сар шадиде, чӣ кор кардем? Равғани сияҳдона худмон задем, ина тозаш, пеш биё, пеш биё, бигзораш. Инам хел дар бахлашкои панлитро гирифтем. Баъди вай чӣ кор мекунем? Ина бо дар воронка хати, бахлашкои холи хати дар ин пуршу мекунем. Ҳастаи 350 граммаш. ҳастай инаи ним литраш. Ним литраш 1400 сом. Дӯстони меҳрубон, ҳамчунин мегирем инҷа. Инҷа нигоҳ кун. Даҳнакош инам хеле тоза ханд як қадми даҳнакош мондагӣ. Инаи бахлаҳодаи овардагӣ, яъне ки ҳамаша тоза хидм мекунем дӯстон. Нигоҳ кунед ки мо даҳни чӣ хеле ки даҳонҷо ҷабидем, ҳамча хидм сахтшо мекунем барои шумо ки бибинед ки чӣ қадар алҳамдулиллоҳ реалния. Яъне ки ҳастай 150 грамм ҳастай чӣ меганаш неша хай бигем лақондем полнисиёй неша бинед дӯстон меҳрубон пеш биёрш иҷа биё ки иҷа формадан шабина. Яъне ки таҳ мешинад ғавсаи тоза ина иҷа хай задагем алҳамдулиллоҳ. Тамоми намуди доруҳо ҳастанд иҷа. Плюс дӯстони азиз равғани сиёҳдона тоза. Магазиниш ҳам дорем, магазиниш дар ҷое? Магазиниш наоварда ин. Магазиниш дар проспект Мирай. Хай ҳозир тоза. Ба воситаи поштанам роҳӣ мекунем, СДЭКам роҳӣ мекунем ба тамоми шаҳрҳо. Аммо будум гуфту дӯстони азиз ки вақте дар он пошта ҳамия месупорад, чанд рубле кишид, ҳамия худтон платит мекунед, яъне ки за доставка худтон платит мекунед. Инаи 250 граммаш 700 рублай, инаи ним литраш бигем 1400 сом. Ба он хотир иншаллоҳ занг занед, дар хизмати шумо ҳастем. Ҳаракат мекунем ки ба звонокоту ҷавоб гӯем, рақамҳо дар рӯи экран. Фақат ҳаракат кунед ки вақтҳои ки намебардорем дар WhatsApp навис ки мақсад ки равғани сиёҳдонаи тоза дар кор дӯстони азиз. Беҳад ғавсай. Баъд сиёҳдона сиёҳдонаи Сирия. Хуб дӯстони азиз, яке агар кадмета интересно бошад савол доде ки сиёҳдонаи ҷой сиёҳдонаи Сирия. Хуб дӯстони меҳрубон, метавонед ки ба дили пур занг бизанед иншааллоҳ. Обработка кардаги, оливка кардаги тоза ҳар як кадомшу мондаги ина дӯстони меҳрубон барои шумо. Бигем количествоаш гуфтем расо ограниченное, яъне кам аст. Ба он хотир вақт бебо гаронаги ки барои коркардаш қинайда. Барои мисол мегӯем 5 литра задан 2 рӯз 3 рӯз, яъне ки 5 литра баъд кор кунӣ. Он хотир бибинед ки ин даҳнако нав, ҳамаи бахлачҳо нав дар пеши чишми худ задаистем иншааллоҳ. Биё ҳамсоя. Нам го путан мекунам. Сиёҳдона тоза, сиёҳдона тоза намегири бача. Созами сиёҳдона ягон бор нахӯрдам. Ҷазир яки чӣ мегам тари як я борда бор хӯрдам, гуфтам дар номи Худо бошам садқа ҳамин чишам. Нек созам. Омда бахлача гаш унда пур кун. Банун печун. Ту банун хӯрдод я? Дӯстони меҳрубон, ҳамаш аялам нав пур карда истодем. Хулоса аз ин занг бизанед. Баъд ҳиҷомарам дорем дар метрои Люблино, алҳамдулиллоҳ ҳуй кардем. Метавонед биёед ба дили пур, дар хизмати шумо ҳастем дӯстони меҳрубон. 24 гуфти расо насем. 24 насем дар хизмати шумо дӯстони меҳрубон. Худованд ҳифзтон кунад, Парвардигор сарбуланд боше. Барори кор, кушоиши кор, Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Ҳамин фоида намераса ба як кас, залалта нарасон. Сухани хуб нагуфта наметунӣ, сухани бад нагӯ. Бутунӣ дар ҳақ мудоа кунед, Парвардигор ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад дӯстони меҳрубон. Равғани сиёҳдонаи тоза мегуфте, оригинал мегуфте. Ина дӯстони меҳрубон, иншааллоҳ барои шумо коркар кардем. Худам ҳам нол қобчаҳоро овардам, пур кардам. Ҳолати коркардшона диде дар аввали видео. Ина ҳамаша аяла барои шумо кардам. Рақамҳо дар рӯи экран дар хизмати шумо. Бобоҷон 88. Хоҳиш мекунам ки чӣ кунем, вақти қимати бародарон нагиред, дар кадме дар ҳақиқатан дар корай. Ҳиҷомаи мо иншааллоҳ бетабочка, душ, массаж, баъд банка мемона, ҳама хизматрасонӣ 2000 дар проспект Мир и дар Люблино иншааллоҳ. Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад ва кулли гуноҳҳои моро афв созад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хоҳиш мекунам тамоми номуди доруҳо ҳастанд иншааллоҳ. Ба рӯзои наздик бо сюрпризи хуб дорем. Ҳаракат кунед ки пага видео мепартом, пагаш имрӯз дар рӯзи ҷамъа меравад. Рӯзи шанбе ҳаракат кунед ки чӣ кунед, занг занед, бо дар хизмати шумо мешем. Як сюрпризи хуб дорам барои рӯзи якшанбе. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Дӯстони меҳрубони ман, оина дар торговый центри Москва дием ходай ҳамта ки омадӣ кафе Баракат мегӯем. Бачаҳои тарафи Люблино бисёр медонанд. Рост ин ҳамиҷа ҷои ҳиҷомаи мо мешавад. Офисо қатор ҳамҷа иншааллоҳ меҳамҷаи хидмат. Мақсад аз ин реклама хидмат набояд, просто як огоҳона кардан. Мо инҷа 24 соатем иншааллоҳ. Кабинет ки агар як пиёла чой мо гирифтанӣ биё иншааллоҳ дар хизмати шумо ҳастем. Биёем ҷа иншааллоҳ чақчақ мекунем, суҳбат мекунем. Худо ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад ва чӣ мегӯям, то ин накунем ки аз рӯи мо падару модар ва хештавор азоб кашанд, страдат кунанд. Худо нигаҳдори ҳар як қадами шумо. Дар метрои Люблино дар хизмати шумоем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бо акай Бобоҷон, ина бачаҳои граница як сухан кардани. Салому алайкум акай Бобоҷон, салому алайкум бародаро. Ҳаракат кунем бародаро, дар мошинои акай Бобоҷон 88 рафтем граница, соқ саломат гаштем омадем, дар ягон ҷо гаиб муман накард. Ина бародаро ҳаракат. Ама шумо ягон чӣ гуфтанед? Беҳтарин аст. Дар рафтем омадем, бефемес дидем, ҳама фемес ғалтидаеста, мардак борим, мо бефемес ака. Саломат рафтем омадем, бачаҳо занг бизанед. Ҷои дар хизмати тоҷикҳои акай Бобоҷон, Тоҷикистон ба пеш. Эй гап нест, раҳмат. Ин ҳамин мошинчаи мо дигаро хай кам-кам иҷора кашидан. Ин ди мошин соқ саломат рафтем омадем, бегаи ҳаракат кардем, бегаи бефемес. Ин акаю омадаиса мардак майда майда. Раҳмат. Ҳами қори алҳамдулилла мо як қуръон туҳфаш кардем. Хай як ҷоякча мемонам. Ака бародаро ҳамаш нахостанд. Чӣ хеле акаҷон хай съёмка накунад, хай хуб гуфтем. Яъне мо ҳар як касе аз съёмка менем, айсо дар ҳолати ҳиҷома кунӣ, падарка кунӣ, берозигишу намекунем. Яъне розӣ мекунӣ, банд мекунӣ, барои ба ҷой мекунӣ, пагар шояд якташ қарздор, шоядаш намехоҳад, шоядаш дар ягон ҷо думол чидаги дар оҷа мебинам, мека бача причёскам дар ҷазир. Ҳам худи дӯстон меҳрубон гоҳ-гоҳ шӯхиам мекунем. Ҳаракат кунем, биёем, мо дар метрои Люблино ҳастем, дар пеши кафе Баракат, ки кафе дар рӯбарӯи бозори Люблино, торговый центри Москва. Ай метро як минута, як ду минута калапои мехамби ё се минута калапои мехамби сини бозор, рӯбарӯи бозорем. Ай вихиди ду меброй, ҳиҷомаи мо 2000 иншааллоҳ. Тамоми номи доруҳо дорем, фитобочка, ҳама хизматрасонӣ дар сатҳи аъло иншааллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Барои диққататон раҳмат. Хориҷон ягон сухан гуфтанӣ бошед? Не, Худованд хонаводаи сарбаландӣ барои подписчикои шумо хоҳонем. Бас дигар. Барои шуморо ҳамчунин. Иншоаллоҳ. Саломат бошед. Ҳо, бале, алҳамдулиллоҳ. Як мавлуд бихун дар охири видео. Дам бигиранд. Дар роста мешавад дар бишавам. Як видео гӯш менани мардим мо. Подписчикои мо гӯш мекунанд. Як видео гардам хонам. Подписчикои мо гӯш мекунанд. Бихун. Подписчикои мо гӯш мекунанд. Ҳамин деҳқонӣ ҳам мегӯм қарш менад. ҳамсоя гӯш кун, я ҳамсоя дорум мепарам. Видео карайса мегӯм гӯш кун. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Инналлоҳа ва малаикатаҳу юсаллуна алан наби. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين. الجنة الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ای نام تو بهترین سرآغاز، به نام تو نامکی کنم باز. آرایش نام هاست نامت، آسایش سینه هاست کلامت. آرایش نام هاست نامت، آسایش سینه هاست کلامت. در فراق روی تو من جان خود قربان کنم، در فراق روی تو من جان خود قربان کنم. گرد نعلین شریفت سرمه‌ای چشمان کنم. روز محشر گر بجنبانی لبد بر امتی امتی، جان شیرینم فدای آن لب و دندان کنم. گل گفت که من، گل گفت که من مذهب دینی دارم، خلق حسن و مهر حسینی دارم. بویم ز محمد و رنگم ز علی، با بوی محمد هم نشینی دارم. برو بلبل سلام گوی مصطفی را، برو بلبل سلام گوی مصطفی را، همه صدیق یاری با وفا را. بگو بر احمدا که یک غلامت نمود، ارسال سلام را به نامت. هزاران درود و هزاران سلام ز ما بر محمد علیه السلام. هزار بار هزار بار دهان خود بشویم ز گناه، هنوزم یاد تو بودن کمالی بی‌ادبیست. یا اله بنده را شرمنده ای محشر مکن، یا اله بنده را شرمنده ای محشر مکن. امتانی پرگنه را دور از سرور مکن. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. پروردگارا برسان صحاب های تلاوت شده و صلوات های شریف را به روح پاک جناب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ازواج مطهرات، تابعین و تبعات، مفسرین، محدثین، ائمه چهار نور اعظم لکل امت محمد صلی الله علیه و سلم. پروردگار روح حبیبت را محمد صلی الله علیه و سلم از جانب ما شاد بگردان. پروردگار در روز قیامت ما را از خود جمال خدا، از جمال حبیبت با نصیب بگردان. نحمد و نصلي على سيد الكريم آخر دعوانا الحمد لله برحمتك يا ارحم الراحمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید، سلامت باشید دوستان عزیز. قاری یک از بهترین قاری هست ان شاء الله. بازم میگم در комментария ссылка ша мемонам, дар якум комментария баъди вай дар ссылка шам. Чӣ бигӯм, Аллоҳ шоҳид ки ман Худоро дӯст медорам, баъди вай Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, аҳли байма ва миллат ман дӯст медорам. Дӯстони меҳрубон, ман дар ҳамин территорияи Лублином ё ки то вақта дар проспект Мир будем, бисёр мебинам бачаҳои ёшда, бачаҳои ёш мақсад ки кам-кам мекоҳем исуса хай паси экран. Моли хитонай, суми хитонай, ахлоқи исломия гум кардаги, баъзе ҳама дар назар надорам, исломия гум кардагиан, қори ахлоқи тоҷикия гум кардагиан. Ҳо бачакои хеле мезане мегарда ку мошинакотои хеле том мете. Ҳоли модароро бе дар худи чӣ буне, чӣ меган, нау сезо унҷои патент метиҳад, чӣ ном дорад? Спецприёмник. Амо спецприёми Сахарова. Барои ҳоли модаро кампироро ака бибине, қапидия бурдия бир кард. Ҳамин чикор кара айрӯи нами хеле занако нимишав. Охи соати 5 ё 7 ё 8 ай кор бумади биро будро дари хура. Миллати худшонай, давлати худшонай, будро ховра чикор мани дар беш гудако ё 5-6 касе ховра чикор мекунад. Ина айрӯи шумо як хелот ҳамара дар назар ҳаста бачаҳои ба ақл. Аммо як хелот ина рафтиян страда доранд. Ё масҷида бастан, ку бро як тад гап зан, калата бо мекунад, 4 та депортатсия мезанад, меброи мерад. 2 та видеообращение ҳамата бас шид. Ҳамин ба шуморо басанда нест. Ё мебахши як хеле таку охи сари дилта мекунед, дар ни дискотекаҳо мегардӣ, ё ки дар ҷои нав фаҳшу фоҳишагӣ. Ман ба чишмои худам касе ки мана дидагӣ агар бибинад, дидагӣ ме. Ман ба чӣ мекофтам дар оҷа дидам шуморо. Бо бигӯед чӣ мекофтӣ? Ман медонам кия мекофтем дар оҷа. Охи ҳама 1000 рубл ё 5000 кор мекунӣ, ҳама ба фарзанд ва аҳли байт роҳӣ кунӣ, чикор мекунам? Ба номи Худо қасам, гирифтия дар дарни дискотека ҷумундани бачаи тоҷик ҳам мебинӣ, қатия духтари намедонам кадом миллат буд. Ман духтарша надидам, тоҷике ки ман ҳама дар бозори Блублино дидамаш, намедонам ака вақт форма надошт, ё ягон савдогар ё продавец какой-то бо кадом китайсе, ё ки шояд точка дошт, шояд аробакаш буд. Аммо ҷумундаша ин ҳами якта ресторане чи чим дорам мегӯям, Самарқанд Сити, ҷумундани бачаҳои тоҷика мебинӣ. Мо якта дига убарта дидем, уҷа рафтем, бо уҷа ҷумундан шума мебинӣ. Охи шумо чӣ кор дорӣ? Бизане брех қов кне, охи пигаи кор кне, ё кадмит хунав дар дорӣ, ё аи пара ба о пара меҷован, ҳо давлашо ё маҳмадшо ё Ҷамшеду Хуршед. Аз барои Худо инам ки нигаҳ кун, спортсменто ҳам қамешапа номи давлата бардор. Алҳамдулиллоҳ, қориё як тараф ки тамоми миллат як природный, як чӣ мегӯянд, модарзод тоҷик миллати ҳамин форса як овози хуб дода дар ҳамин ҳолати хундан. Тамоми масҷидҳо ҳамаш ҳамин қориёи тоҷика дар қироатҳошу дар ҳамаи ҷошу, агар гарчанде бисёр ҷош глава набошанд, ҳамин қа мебардоранд номи миллата. 4 та омадаги бо ақла ҳам ришотва бигире, аз барои Худо пас задем миллата, ё ки ҳамин ришо модаги ачкиё. Охи ин имрӯз намоз ҷумъа рафтем, наму намоз ҷумъа ҷоям сиболе мерем, не уном пара мерем, дуюм этажа меброи ку Краснодарская, он ҳамунҷа меброи. Охи ҳама раҳи модар мундаги ина ман Аллоҳ шоҳид, имрӯз ҷумъаи ман видеоро мепартом, ба ҳамин та бар раҳ мешава брат. Дар площадка бачаҳако бозӣ доштан, гудако ба сари уна оҳанако мепаранд, ба мине ҳам гудакҳои ӯрус, ба мине ҳам гудакҳои ӯрус бачаҳо намоз ҷамъа давидааст. Охи он гудак давидааст, яке дар пеш пост мезанем, ё он се-чор кан дар ришдор давидааст, ян ак намедонам киям, ва ё пешпеш давидан, гудакҳо бераҳ кардан ё гузаштан. Охи ҳар як шатае мехӯрем, ҳар як коре мекунем, аз рӯи худмо мекунем. Аз ҳамин аки Худованд худаш аз мақомдоро то и поюноро аз ҳамин ҳисоби давлата ном бардоштан тоҷик, тоҷик. Э мусулмоно, э мардуми тоҷик, чӣ мегӯянд, Имоми Аъзам мусалмони форс буд, тоҷик буд, Бухорӣ тоҷик буд, охи Абуали ибни Сино тоҷик буд, Рӯдакӣ тоҷик буд, Умари Хайём тоҷик буд. Охи ҳамиқа тоҷикову ҳамиқа номбардоро чӣ хат дорем, чуа иқа пас мезанем, чуа худмо дар як ҷо Доғистону Чечени ва ёро мусалмонанд, чуа и дигар миллатҳоро мегирем, чуа обичне намегем фахр кунем, чуа як кори хуб намегем ки ба ҳамон кори хуби худмо фахр кунем. Мо бигем мо тоҷикем. Ман алҳамдулилло хафа намешавам, ки бародаро фас заданӣ нестам. Бародарои ҷугӣ ҳам бисёр дорам ҷа, бародарои ҷугӣ, яъне как намедонам чӣ хел бифаҳмам, ҷугӣ мегӯям, ман қавли хамо я се чор таш яде бор я видео карда буд, я блогер телефон кард, гуфт: «Акаҷон, мо алҳамдулилло хай дидем дов дастгоҳ меора ҳамиха, ака», гуфт, «мо ҳамаи мо хел нестем, ҳамаое ки тари мезанем». Бародарои ҷугӣ, мана дуруст бифаҳми, ҳамон бачаҳое ки мана занг заде, я бародари блогер видео ту карда буд, гуфте ки ҳамая бифаҳмем, ки мақсад кала палаша мегирем, яъне ки мо достойнем, ҳамаи мо та нестем. Ҳамихи рост мегӯянд, тоҷик алҳамдулилло ҳамаш та нест ку, пастам дорем, хубам дорем, бадам дорем, мақсад алҳамдулилло беҳтаринам дорем. Ҳамёрам ҳамчунин аст. Ҳами як бор гирди ҳами Люблино биё, гирди масҷидо биё, ҳаму хоҳарое ҳастам, ман рости меқапем шу, мефаҳмонем шу. Аллоҳ шоҳид, чанд ча кор меоем, кор наминанд, меқапам шу: «Чӣ миллате? Тоҷик, тоҷик, тоҷик». Биё ай гӯшои ҳам хоҳаро баре, да ягон ҷо кор шу будроре, бифаҳмонем шу, ки кор кунанд. Охи аз барои Худо, Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Аллоҳ шоҳид, ҳар як чизе ҳаста, аз дӯстдории миллат ман мегӯм. Ба Худо қасам, мо мусалмонам, тоҷиким, алҳамдулилло. Ҳар Худованд тақдири мо дар ин шаҳри ғарибӣ кашта буд, ки ризқи рӯзои ҳаминҷа ёфта истодем. Мақсад нест, ки ман баландам ай шумоам, як бародари хоксори шумоам, аммо ман ҳаррӯза просто дар ин одам мисол мегӯям: агар ҳамин як худат либос фурӯшӣ ё дору фурӯшӣ, нозики ҳам дору, ё ки паррандабоз бошӣ, нозики паррандара, мақсад говмолдор бошӣ, нозики ҳам ҳайвонотро мефаҳмӣ. Ман ба ҳамин одамизод 2006 унҷа нозикиошо мефаҳмам, дар ҷо чӣ хел сухан кардан дар кор, мебинам, алам мекунам. Охи ҳамаи намуд инсона дидагиам. Просто дӯстони меҳрубон, ҳамин чизе ҳаста, Аллоҳ шоҳид, ман аз ҳамин таҷрибаи рӯзгор дида шуморо гуфта истодам. Ман аз пеши худам, ба Худо, ягон чи барои просмотр передума намекунам, бигзор просмотр бигирад, аммо аз болои Худо, аз барои дӯстдории миллатам мегӯм, ки миллатам ҳама вақт сарбаланд бошад. Чӣ қадар ҳаракат мекунем, бо ин ҳами як чорта, намедонам, 4 сум меёванд, ё ки надидиян, я БМВ дора, ё ки як Тойота дора, дига ҳами то метиҳанд дар пеши гудакҳо ва ё рост мегӯян. Охи ҳами як тараф шав, но ҳамизи масҷид ваку боз видео кардям, ки дар даромадгоҳи масҷидо ё чӣ хела 500 сум мети медора, чӣ хела охи аренда мети, хай ки рис нафаҳмам баъзеш. Ха ку фармон аз боло, эҳтиёт бошем. Масалан, ман миллион бор мегӯм, документ бикунед, кадмет ки модарот оварде, 3 моҳи сол бирава, ё ки документ чон кунед. Ха ба Худо қасама, ина пугай ха телефону да бача съёмка дора, соат Ҳоҷи Қосим соати 6 нависам, дар ҳамун ҷоам охи нишон да, гирям меёб. Ба Худо, модарора Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Худтон эҳтиёт кунед, дӯстони меҳрубон. Хай кор кардаистем, мо наге ки консули кор надорад, посольство кор кардаист, яна хай ҳар шатае мехӯрем, айби хун мекашем. Худованд ҳамаи моро барои рост бахши, ки видео дурози бачи. Бародаро азиз, як гапига мегӯм, маъзарат, аз беадабӣ касе ба ҷое нарасад, зеро ки адаб тоҷи сари мардон аст. Бародаро азиз, валлоҳе ки камтарак ба ҷонои худтон раҳм кунед, камакак амин навами миллати тоҷик шиками сера дидем, алҳамдулилло, тани пӯшидара дидем, гуфтем он гапҳо беадабӣ нашавад, ҷогаи гарма дидем. Ҳамин бародарои муҳтарам, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳишда, камтарак бе адаб ахлоқа дар беруно риоя кунем. Боқӣ саломат, сарбаланд. Ман миллати рӯза пиштча намегирам. Ҳамин кори мо дар фарзандо ё менем, дар ҳамиё мекунем, дар Тоҷикистон бошад, калак мекунем. Бале, бале, дуруст. Ҳар як чизи айрӯи худ мешавад. Дӯстони меҳрубон, Худо ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Вал. Акай Бобоҷон, ина бачаҳои граница як сухан кардани. Салому алайкум, акай Бобоҷон, салому алайкум, бародаро. Ҳаракат кунем, бародаро, дар мошинои акай Бобоҷон 88 рафтем граница, соқ саломат гаштем омадем, дар ягон ҷо гаи муман накард. Ина бародаро, ҳама шумо ҳаракат кунем, ҳама. Ҳама шумо ягон чӣ гуфтанед? Беҳтарин. На, рафтем омадем бе ФМС, диде, ҳама ФМС ғалтидаиста, мардак борим мо бе ФМС. Ин ака. Саломат рафтем омадем. Бачаҳо, занг бизанед, доим дар хизмати тоҷикҳои акай Бобоҷон, Тоҷикистон ба пеш. Э, гап нест, раҳмат. Ин ҳамин мошинчаи мо дигаро хай кам кам иҷора кашидан. Ин мошин соқ саломат рафтем омадем, бе гаи ҳаракат кардем, бе гаи, бе ФМС. Ин акаю омада самартак майда майда. Раҳмат. Кадом шахсе, кадом нафаре ки пеш аз ҳамин иди қурбон меояд харид мекунад аз номи канали Бобоҷон 88, иншаалло хиёл мекунам ки видео ачагӣ омад, тинҷ омад. Ба як кепкаи гап дозум бозӣ аз амон накшишмунш ҳам хеле еста. Ина бо кепкаи сирх дорад. Хуб дӯстони азиз, инаи костюмое ки мебинед дар танаи акам, аки акам улияжа. Ин костюмо ин магазина ҷиғел мабод кардем. Аки шумо медонед ки видеоим. Абаша салом алейкум дӯстони азиз, Худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. Аввалаш Парвардигор, ахираш Парвардигор ва баъд шумо ҳастед ки чӣ қадар сабаб мешавед мардуми ниёзманда, камбағало раҳ месозем, мактаб месозем. Хулоса ҳама вақт дар хизмат ҳастед, шумо сабаб мешавем. Иншааллоҳ мо аз шумо розием, Худо аз шумо розӣ бошад. Дӯстон, имрӯз қарор дорем бо дар магазини Ҳоҷиён дар метрои Люблино, ҷои Краснодарская 66 корпус 2, ки дар якум этаж ина магазини бародаро, дар дим этаж мақсад мо чӣ мегӯем, ҷои ҳиҷома мо, иҷа кафе ҳай, иҷа мӯйсарпаскунак ҳай. Хулоса ҳамаи намуд чиз ҳаст дӯстон. Аки мо бисмиллоҳ гуфта ҳамин деҳқони видеоро сар мекунем, барое ки бори нав омада, плюс ин чӣ кор карда истода пеш аз иди қурбон аст. Ба ҳамон хотир мо ҳаракат мекунем ки чӣ кор кунем, бародарони меҳрубон, ҳамин видеоро тамошо кунем. Аяра либосҳо, яъне ки менависед ки акаҷон борои нав стилои дигариш нест, аяла ин омарда, ин акама оварда, ҳамчун мулияш хидмат, ҳамин хаки ҳамчун мулияш истода. Иншааллоҳ шокора бироварда нишонтон метем. Ин костюмое ки мебинед дар танаи акам, аки акам улияжа. Ин костюмо яке аз беҳтарин материалҳои туркӣ, яке ин костюма ки дигарша ман пӯшондагиам, ё беҳтарин молҳо ҳастанд. Метунед барои идона, барои бачаҳои ёш, барои бачаҳои мақсад молодёжник мепӯшанд. Ба ҳазур омада ин бародаро харид кунед ай метрои Люблино иншаалло. Чанд сомон ака тоҷи? Ҳамин танаи худат хан форма. Ҳамин формаи танаи худат. Я чисто скидкаи идонаш кати мақсад 5000. 5000 ё? Скидкаи идонаш кати. Скидка идонаш кати 5000 дӯстони меҳрубон. Ё мақсад дар дигар ҷо натури акаҷоно, бародари меҳрубон, натури мол молай. Яъне кадме ки аҳмиҷа харидаги ай магазини Ҳоҷиён бародаро хай қадрдон бисёр харидагиян, бидунанд ки тенҷа ростшакил ин формаҳо. Ман иша мепӯшам, ина иша иш пӯшам, яъне нигаҳ кунед, костюм бу брюк дорад, яъне ки шими костюм ша. Ё бачаҳо ёшта ина. Ма чӣ ма кепкам дозам, хатиш. Ина бо хатиш кепка дорад. Ин ҳам бо кепка ша медозӣ. О ин хеле кепка ҳам дорад. Бунаги хай тоқи ма иҷа мемонам то охири видео, тоқи дига намемонам. Баъди видео ина кепкаҳои хеле, ина хеле кепкаҳои хулиган аст ки дӯстони меҳрубон. Хулоса аз ин ки тамоми молҳо, боз ина яка бо пӯшокҳоша бипӯшона, бо дигар костюмҳоро пӯшона, тамоми намудҳо дар иҷа дида мешавад дӯстони меҳрубон. Яъне ки санъат, санъати хуб, мол, моли хуб, моли туркӣ, плюс ин Китай фабрика ҳаст дӯстон. Ва плюс ин дӯстони азиз метавонед костюмҳо, инаи кроссовкиё, инаи макасинакҳо, слансиё, чӣ мегӯям, тари бастаношка, мастаношка, ҳамаи намуд дида мешавад. Ман акам ялам мегирам, пӯшондан мегирам, шумо бубинед небои тарш буда. Хулоса бо пешлистак шад, бо ай той сар накашмаш. Дӯстон, бояд чиз дигар афромӯш комплектора озод то пӯшондани бародар афром бибинам. Иҷа биё, пеш биё, пеш биё. Ина як комплектора бинед дӯстон. Хуб дӯстон азиз, ина ҳамчунин костюмакҳо ҳастанд. Ина хак кепкаҳоша нав дохтам. Ба як кепкаи гап дозум бозӣ аз амон накшишмунш ҳам хеле еста. Ина бо кепкаи сирх дорад. Бо кепкаи сирх. Ака намедонам ман меган намеганам. Ҳамчунин костюмакҳо хеле бисёра дӯстон. Баъд безуркавкаҳо бисёранд. Бо чӣ ту нишон бидем? Плашовкаҳо бисёранд. Куркаҳо бисёранд, бо чиёранд, и коржинкаҳо бисёранд. Хулоса аз ин ки тамоми намудаш дӯстони азиз ҳаст ба нархҳои дастрас. Бина иша пӯшум, намедонам аки ё размери ман ҳастен ҳастен. Ин магазина ҷиғел мабод кардем. Аки шумо медонед ки видеои ман абаша трам пӯшум, пӯшум дар видео меои чӣ чӣ кара биё пӯшуне биё ялам нишон бите ки яъне дӯстон барои чӣ сабаб пӯшондан нишон битем. Нигаҳ кида мо ҳам мегирем дӯстони азиз, мегем ана хуб аст, дига хушрӯай, аммо вақте ки мепӯшиш дига качества. Ина иша нигаҳ кун, намедонам шид нашид кубе. Ина ина мондаш. Хулоса аз ин костюмчакҳои хуб, ака ҳар як аз мен нарх навоша намепурсам, дастнаш нархш нест, соҳибаш дар либос пӯше. Ман аяла ҳам костюмчаҳоро мепӯшам дӯстон, тамошо кунед то соҳибаш формаҳоро пӯшонда омадана. Ина ин намуд ҳастай. Бо инаи иша бо шуну ина ин чунин ҳастай. Пагаи миау додари магазинчи хавр омад, аве хелоки мекунам. Ҳамаро ҷазира буд кардем. О, бачашам таши. Ина. Ина ҳамчунин касумчаҳо дӯстон, ина бибинед. Ина ин чунин касумчаҳако ҳастай. Бо чӣ хеле кунӣ шумти? Бо вадаласка яка пушунда ё женпуру вандамкау пандамкау хулоса тамоми намудиш ҳаст дар иҷа. Тамоми намудиш дида меша. Ина бо ин касумчаша бибинед. Ё чӣ ами чӣ меган? Ветровка, о? Ветровка. Ветровка, бом касумчаша пуста гашна. Ина дӯстон. Яъне ами ялам нишон то битима дӯстон. Ина бибинед. Бе бача, пушуне, пушуне бача. Пушуне биё да камера хитон нишон бити. Формаро бин. Ина дӯстон аз ин ветровка акои тинҷ. Бикун ба ин шлапа. Бо ин хеле шлап шуморо. Ина. Ина дӯстони азиз. Ина бо ба иш. Иша ба иш ина дигар кунем. Ина ай пушт. Сағирачако бора ҳами харидори шумо дар ҳами ид мулия ҷамъ шидем. Бо ҳам тара миннатдор нестем. Биё ку ина. Ина и кирта шимош. Ина ҳамчунин кирта турецкий. Турецкий, яъне ки чӣ мегӯянд? Лиониш мегӯянд? Чӣ мегӯянд? Муловимака. Дӯстони азиз, ранги нодидор кам бизанед, гоҳ гоҳ шӯхӣ мекунем. Нигоҳ кунед. Брюк, макасин, комплект. Ина комплекта дӯстони азиз. Комплект турецкий. Пушта тобути, пушта тобути. Бо ина иҷаш хеле дора. Ина хеле дора. Ту пушунди? Не пуши ту. Баба сега мурде мешай дора. Ишкар аст, нишон надода истода. Ба он хотир дӯстон, бо бо ака сега та мега авторский прав дорам. Авторский прав. Ҳозир. Ин комплект чӯи навад ё. Ина касумчако як Қори Муҳаммад гирифта будам. Ина айё. Айё Қори Муҳаммад гирифта, қати брук шай. Ё комплект. Дӯстон азиз, ина қати брук шай. Ё комплекти хуба. Яъне ки ака ман ҳам хашо пушунда метунам. Бо пуша гурсига. Ин комплект мепуши қати меяпуши. Ча? Ё. Ина. Ина дӯстони азиз, хуб ганда ака бачаҳо чӣ мегӯянд? Либос дебин. Ина. Ши? Ина дӯстони меҳрибон, бо хелиш менеги бо тугма дора. Ина бо ҳама чиза дора. Ака аз шумо чӣ хоҳиш мекунам? Барои ҳамин дами саҳар пеша иди қурбон мо ҳамин ҳаракат карда истодем. Шуморо илтимос ҳам як лайк бизанед то бародаро бибинанд ки дар ҳақиқатан ҳаминҷа бародарони тоҷик дар метрои Люблино алло шоҳид иҷа медрои ку тамоми намуди фукус меёвӣ. Худ сағира қишлоқӣ бошӣ қишлоқигита меёвӣ, агар шаҳрӣ бошӣ шаҳрита меёвӣ. Чӣ мегӯянд? Агар грубо шаб мебахшед дискотекара бошӣ дискотека барои дискотека меёвӣ, барои милогӣ бошем барои милогӣ меёвӣ, барои тамоми намудиш дар иҷа ёфта мешавад. Ба мо хотир паният простит гуфтем расул. Баъд ремонтҳои хубам дорам. Ҳар дафъа мо реклама ремонтро намегем. Ремонтҳои чарси тари чоткам бомба. Чӣ мегӯянд? Дар миён мебандиш ку. Ремонтҳои хуб дорам. Ҳоли пгаи додар меяд душноми дунё мекунад. Ага ҳамаро зир кари. Так, паният простит. Ана бои ветровко. Ҳама ё хед размери ме намешаванд. Абоша ҳамаша мефаҳмидим ахуд даи пушундан иҷа мегум баъд мегӯям ки та иша напушунди ва иша напушунди. Ина бо иша мепушун. Оҳ бачаҳои хеш. Ана бо иш мулоимат. Ина. Ба худо қасам дӯстон, ака гоҳ-гоҳ шӯхӣ мекунам. Аммо ҳамин сеям деҳқонӣ нишон дода истодам ту. Ака ман ташкара ростиш вақт нест, одам нест. Ҳама ҳами пул места. Ина иша бибин. Бо қати брюк шай. Ина нигоҳ кунед. Плашовкаш қати. Ина дидеё? Ина дӯстони азиз, мулоимат. Дарун шабо нишонтон битим. Дарунш бо ин хелия. Хулоса ки качествош хуба. Ин форма чанд сум ака? Ё 4,5 ҳазориян бо хайма. 4,5 ҳазора бо чақчақ сделаем. Чақчақ сделаем бародаро. Ин видеое ки ман мекунам реклама калон калон меоям. Не ки ҳами ҳаракат кунед ки тамошо кунед то охира ки як чи баҳра бигиред. Шояд як чиз не як чиз маъқул мешавад. Аҳ мегӯ сокс кардам тамошош кардам. Ба он хотир тамошо кунед. Яъне инҷа кофтаестам, ҳамаи намуд формаҳо ҳастанд инҷа, размери хидма кофтаестам ки пӯшунам. Бу размерҳо ҳастанд, атаграсклад қапидагӣ аст. Алҳамдулиллаҳ. Иш чанд як размериш чанд бошад? И МК. Иш чанд? Ман касе агар фораш фаҳмагим хеле мепӯшам, ман XL мепӯшам. Хоб, бо чӣ ту пӯшонам охи? Нами шапошап ҳаракат. Ина бояд сига ту мепӯшам. Ина сига ту мепӯшам дӯстон. Ина. Ина о бачаш я размер ду размер там да. Ина ишам нигаҳ кунед дӯстон. Размер аст бо ранги сериш ҳам аст. Сериш ҳам? Ина хелиш ҳаст дӯстони меҳрубон. Хулоса аз ин метрои Люблино биёед, ҳам кафеи Баракат ки омадед, ҷои либосаро бигиред, ҳам парант ҳамаша нишон медиҳем. Ҳоло уна аз сари видео мондам ку, уна ҳамин хел ҳамаша нишон дода, нишон дода. Бо читон бигум? Ина сурх, сиёҳ, сабз, кабуд. Ана як чиз зуд ёфтам бачаҳо. Хоб бача, не ки бо тамоман кушт, ҳамара кушт ку. Бикш ҳамиҷаи видеоро ман ҳамиш брюк шапшунум, баъд бибинам. Аз ин барои шумо ҳамчунин форма кардам. Ина кепкаи нав, не костюмча, қади брюкш. Ина плюс ин туфлиё, акнаскиё шай хидма. Дӯстон ина нигаҳ кунед. Формакҳоро бинед барои ин бачаҳако ёш чотка мепӯшед. Хеле раҳм мегарда ку. Шӯхиту ман бод ин ҳарфа накунед. Ина ҳа, ина бародар, туфлиёи хуб. Ина чӣ меган? Костюмча қати брюкш. Яъне ки материал барои шумо мулияжам кофтам, барои шумо одамам кофтам. Оля тагар ҳамҷа тиёр карди гап зани бача. Я тагар та уҷа майкаш пушунда за пушти уҷа. Ин ҳа, нигаҳ кунед. Ин инчунин футболкаҳо ҳам дӯстон азиз. Ин ҳа, оверсайзҳои нав, оверсайзҳои оверсайзи нав, кепкаҳои нав. Ай пуштам гарм шуд, пуштам пуштам гарм. Яъне ки дӯстони азиз, гап ҳамаш наванд. Брюк мрюк ҳама нав. Яъне ки оверсайз барои ин ҳами ҳози ид мешавад ку, иди қурбон, рӯзи иди қурбон метавонӣ ба ҳазр дӯстони азиз пӯшунӣ ҳаракат ки бо бира як касуни гаша пӯш. Ина бо бира як касуни га пӯшунан ҳаракат менам. Акмун дига ҳами ҳар замон алиш намекунам, гизалаш намросиш. Хуб ягон киртаи сифеди чӣ дорӣ? Шуш бая. Хоб дӯстон азиз, ина боя куркачаи дигарро бо реклама кунем. Ин ҳами аялао мегирем, реклама мекунем. Ҳамин ҳаракат дорем ки ҳама ҳам пӯшокҳоро пӯшунам барои шумо я размери калонтараем. Оине гиде, оине. Гуфтам Зулайхо, оине. Ина дӯстони меҳрубон, инчунин куркачаҳои чӣ мегӯянд? Чӣ мегӯянд бира? Плашовки. Плашовкаҳои баҳорина, тирамоҳина. Хелакак мешавад ку? Чакрачаку шав мебурои. Ба ҷои баъди кор дар хона ё бош кунем, да таги ҳар ҷо чиқ месе, чақчақ се мекард, чақчақ мене. Камтари ай дӯстон. Не, оина. Оине, оине. Ин ҳам мач Турция ё. Ҳама плашовко ҳамаш не мақсад ин қатор ҳамаш ай Турция нав омада, нав оварда не. Ба безукавкачам беҳад качествои хубанд. Хуб беш кун ай апшун ту. Аку ё размерои майдаша майдачарашанд, да мақсад дар витрина ҳаст размерош. Ҳамин каднеж захарам чи як бор мекард. Яъне нигаҳ кунем, аяла ҳам бароварда барои шумо шонида истодам. Ғайр соҳиби магазин хавр мадаме локи мекунам. Баъд дӯстони азиз, як чизи дига то бигум, бача кепка мехӯред. Як кепка созем, не? Нав дидем кепка. Кепка либосо ина нигаҳ кун дӯстони меҳрубон. Сари калм ҷунум. Нигаҳ кун дӯстон. Қадме як хабари хуш, аммо хуб аст. Кадме аз номи канали Бобоҷон 88 меояд. Туҳфаи идона, яъне ки меояд, не ки акаҷон биёяд тамошо кунам, айнуи Бобоҷон омадагим, як чиз бигирам бирам. Меояд харид мекунад ҳамиҷа аз ширкати Ваҳдат. Аз ширкати Ваҳдат аз Тоҷикистон, яъне ки наскиёи тоҷикӣ тоза. Ду пар туҳфа карда мешавад, яъне качествои бомба. Качествои бомба ро мефаҳмӣ? Ина ширкати Ваҳдат, ина Ваҳдат сок. Ина ки дидӣ ман англисӣ наметавонам. Дӯстони азиз, фақат аз номи канали Бобоҷон 88 кадме меояд, харид мекунад. Иншаллоҳ 2 пар носки туҳфа карда мешавад. Мо мегзарем дар ягон тайгашу. Хай бачам сағра ничего, он просто ба назар намегирам. Азиз бо костюмчаҳои безрукавка бо капюшондор будиям. Яъне капюшондор ина инчунин мепӯшем. Размери вақти майда айдамуна ина бо инчунин аст. Размер майда. И чанд сумаи безрукавка акай бобо? Ана безрукавка распродажа шидагиай 2,5 ҳазорӣ. Распродажа? О. Арзон шон кардем. Мақсад о 3,5-4 мефурӯхтем, 2,5 ҳазориш кардагӣ. 2,5 ҳазоро бачаҳо ҳар намудани размер майдане ки качествош тенҷа. Метуни айёрам харид кунӣ. Ол беда се чамонам тапушуну. О соҳиб акай кимия қавла мекунам. Ҳамара зинда. Ёш буда винкан, бо ёш бу дигартара, нархошам дигартара. Аяла пушундастем. Аял нишон додастем. У бачак ҷоши форма каи? Ина инчунин бо гарма. Ина ич хати брук саи? О, комплект ай. Ина вар кетем аҳамия? Не. И чанд сумай? И 4000, 4000. О, боло поён 4000 турецкий. Ина бародарон, мулияш зинда то вақтем. Нигаҳ кунед. Ина и майкаш, хати ина и брижаш, ҳак ба и кетиё мега, ҳак бо фукуси бачаҳои ёш. Бачаҳои ёш ҳам ёра бачаҳои ёш меган. Ҳак мо пишнем. Гардан чӣ бара? Хӯштаги. Ба ҳазур, бо брат тега пуш. Дӯстон азиз, хак формача кардем, ам як сига бе рекламамун. Ҳамин фирмаи Лоро Пиано ай чӣ гуфтӣ? Лоро Пиано. Лоро Пиано будан гуфтан ҳамин ҳамин сари калат бимун ку чӣ хелай? Чанд ҳазор? 3000. 3000. Ин сари мо қимаш. Акай бобоҷон ёш ҳам гап зад. Ина бародари азиз, ҳамчунин киртакҳои гулдорак ба замони худмунаи параш, сурати мор, Гуччи, Гуччи, фирмаи Гуччи. Гуччи. Макасин нав, турецкий. Макасин турецкий, топсайдер. Турецкий. Рукои Лоро Пиано. И Лоро Пиано чӣ маъни дорад ту? Аку бренди нав, аку мода. Аранги Гуччи ва Адидас, Адидас. Киртай Кобра. Киртай Кобра. Хулоса не ки ақл ҳамо ақл. Агар 100 ки либос пӯшӣ, бачам ақл ҳам қар. Ба он хотир дӯстони азиз, агар 10 намудам пӯшем, мо ҳам бобудонем. Ягон ҷо бераҳа намешавад. Агар барои реклама мепӯшем ҳам хелиё, Худованд ҳифзтон кунам, бача, яр эсига форма менемей. Яр эсига форма менем, тамошо кунем бачаҳо, ба хайр хуш менем, бахшиш ки видео дуруст шид. Фақат ай шумо ҳамун лайкҳои ба тапак мезанем, ба чизе мезанем. Бизанед мо ки форма форма кунем, халос. Дӯстон азиз, ина нигаҳ кунед, ҳамчунин костюмчаҳои дига ҳастанд. Ростиш акам як футболка дорум, дар болои ҳама костюма кашидам. Ҳамон хотир дӯстон бо тамошо кунед, аки бо ледни вариант мепӯшем, кирта мепӯшем, тинакак мебинед. Ана Лоро Пиано. И сумка Лоро чӣ мегӯянд? Лоро Пиано. Лоро Пиано, майка Лоро Пиано, брук Лоро Пиано. И макасино Лоро Пиано нест, яъне ки макай бобоҷо. Обзайт, яъне ки аки Лоро Пианош касе сай хубо? Дубликат ча мешава? Не, не, ё ама Турция. Не, фаҳм, не дубликат мешава. Мешава. Чанд солаи ту? 22. Хай нигаҳ кунед, ҳама форма намуда мекунам. Дӯстон аз иша дидӣ. 2,5 ҳазорӣ гуфтӣ ё ҳамаш? Не, ҳамаш не. Чанд қадр? Нимуш распродажа, нимуш бори навай, борои новинка. Мақсад камакак бо фасоно қиматиёшам ҳаста. Инами аяло и риштош. Не ришта набуде. Ина дӯстони азиз, иша бо мепӯшам. Ҳами ялам нишон метим. Бо иш двойной буде, ҳей ҳей. Не калона и ба филм танем бародаро. Ина. Ина ина мудша ҳастай. Бо иш чӣ мегардонем? Бо ина ина мудиш мекунем. Ина дӯстон. Диде? Ина. Бо чӣ ту пӯшунам? Охи ҳамара пӯшунам. Аки майда ба филм хай мекашам. О, и майда. Хулоса инчунин ҳаст. Васе. Або чӣ шуд? Ина и размерҳои калоншам ҳастам бародаро. метуне ай размери калоншам харидорӣ кунед. Хулоса аз ин ҳама чиза кашидам датанам. Бо чӣ бу? Бача ҷо шиди чун ягон чиз. Дӯстони меҳрубон, гоҳ гоҳ шӯхиам мекунем, нигаҳ кунед бародарони меҳрубон. Инам тараф биёи кирто чанде нака? Акай бобо? Кирто чанде ман нишон дадам дар камера. 3000 леонои нав. Бугу бача ту бели нуми кирта ҷон леонои нав 3000 бародар. То леон. Ана ин футболкаи чи? Оверсайз. Оверсайз. Ман пушти экран гуфтам ки ҷо медонам ё. Ё оверсайз ҳош чанд сумиян? Бобо кор дорад. Хулоса оверсайз, ина инчунин футболко, ина инчунин кирто. Хулоса ин футболкои боло как обычно ҳама вақт 1000 рубли? Ова. Уна футболкое ки дӯстони азиз мебинед, ин тараф. Ҳамаи ҳамин 1000 рубли. Яъне ки не то что какой-то ҳамун чӣ бошанд качество безеб, ҳамаш 1000 рубли то консара ҳамаи намуди футболка ки ё футболкои нами танаи ман ҳамин ҳа. Футболкои тенҷ, бомба. Футболкои качествои хуб ҳамаш 1000 рубли дӯстон. Метавонед ки иншоалло харидорӣ кунед. Хиёл мекунам ки видео ачагӣ омад, тенҷ омад. Дӯстон, барои зимистон яъне ки видео хари баъд омад, дрози баъд омад. Хай зато ҳамаро нишон додам. Вале ахирш мегам мемори кӯтоҳ бигирӣ монтаж кунӣ та не. Ҳам видео дихона. Баъд чӣ мегам тари таҳпӯшак. Инаи таҳпӯшакҳои сафед, сиёҳ, кабуд. Инаи бои хеле чӣ мегам? Мегам мусиқӣ меган хеле. Хулоса инаи насочки ҳама качествои хуб, наскиҳои қиматам ҳаст. Тамоми намудиш ҳаст дӯстони меҳрубон. Худованд ҳаматон ҳифз кунаву зиёда видеои га иншоалло нишон метим. Бибине. Пушунде бачаҳо биё. Инаи и чанд сум ҳамин ҳозир мекофтим як соат чи? 3000. Ин футболка 3000. Футболка оверсайзи гуфтагӣ. Оверсайз, он футболкаи 1000 сум аст не. Инаи оверсайз чи бугу пиште кра? Оверсайз. 1000 сум аст. 1000 сум аст. 1500 аст. Кепко чанд яъне? 2500. Кепкои 2500. Ана 1500 футболкаам аст, гардандурако. А чи поло? Поло. Аста 3000, полои 2000 аст, 2500 аст. Ҳамое ки дар дигар магазинҳо мақсад 4,5-5 ҳазор аст. Нарх навото намезанем бачаҳои магазиндор бародаро, ака ҳар ҷо ҳар хела. Мисол мегем баъзе бародаро мақсад ки нархи бисёр намемонад. Дар болош нархи бисёр намемонад. Хафагӣ набошад, пас назанем. Мегум ки бора бачаҳои хеле меравад, хеле пеш медам. Бачаку юш. Хуб дӯстони азиз нигаҳ кунед, ака бо ледни вариант кардагим да. Бастаношкарам дорам, хай инҷа пурра як қиёмат ай. Ака мо якпариша пушундем. Бастаношкаҳои ёш. Чӣ мегам? Барои бачаҳои ёш. Барои бачаҳои ёш. Ина ё. Ина и формаи чӣ дорӣ? И бародари мо Диёрҷон ака гоҳ-гоҳ шӯхиш мекунем. Форма зеба ба он хотир ранги мулияжи зинда як гирифта истифода бурдастем времена. Ина як бой чӣ чи Куртой Лоро Пиано. Лоро Пиано. Рукой Зегна. Зегна. Обувҳои Ромитан, Ромитан. Фирмаи Ромитан бачаҳои тоҷики худмонанд беҳад молои хуб. Ман акроси очки надохтам, падарон модарони азиз, бубахшед, ака гоҳ-гоҳ шӯхӣ мекунем. Очкиҳома медозам, акл як бор манам чӣ мегам? Ин киртоҳо мақсад барои ин хеле бандитако мешаванд. Баъд барои ки бо ошхир мераванд, ин хеле барои воёра мешаванд, яъне чанд намудай. Ба он хотир гоҳ-гоҳ шӯхӣ мекунем. Киртоҳои чӣ мегӯянд? Чанд намуд аст? Ё летнян? Не, леон, не, бес, ам та бес накш телефона, ам деҳқони нишон шуд. Нагард, бес нага, ам бес аз ман меорам. Ина ҳа, бес ҳам чалора гирам барам. Ина нигаҳ кунед, ман як кирташа пушундам дӯстон. Ина ҳа. Нем киртоҳои танаи ман. Чӣ мегӯянд? Леон. Леон, Леон. Леон, тамоми намудаш ҳаст. Агар касе ки мақсад осин калта намепӯша, ина бо осин дарозош Ина осин дароз, ина. Нигоҳ кунед, тамоми намуди киртаҳо. Ина ё бо бачаҳое ки хеле мепӯшанд дар ҷои ҷангӣ нест. Ина дӯстони меҳрубон, эй бародарони азиз, ҳамиқа рекламаи мо, ҳамиқа шапошапи мо, ҳаракати мо барои шумо ки биёед ҳами бародар лағманум биёвам, ҳам шумо як моли хушрӯ пӯшен. Яъне ки дӯстони азиз, нигаҳ кунед, банда, бандаи парвардигор, инсон зера ки мехӯра, ана вай айхитчай, зера мепӯшӣ айхитай, зан аз хитай. Хуб, а чизе ки ба ҷо карагӣ дар сандиқат вай айти нест. Худо накунам бомбари ӯ занат бо мехӯра, қатъи як касига мегӯяд соз карди барвақта, кошки мемурдӣ. Ба ҳам худи бародари азиз, бо хафа нашан хоҳаро, бигире дар ҷуни шунин ту пӯшуне. Ба худо қасами дунё киро ҳичи намекунад. Бигире ҷура пӯшуне дар саломатӣ ту. Ина бо чӣ мегӯянд? Сумкҳоро бо куҷо кардам сумкҳоро? Сумкҳои калом айда. Яъне тамоми намуди сумкҳоро бародаро ҳастанд. Барои спортзал беҳад хуб ай, барои чепкаҳорам ҳастанд. Барои путешествия кардан беҳад калони хуб ай мақсад. Хулоса аз ин ки дӯстони меҳрубон, дар ин ҷой бародар медрой аз ҳамин носки саркарагӣ, агар зимний фора зимний, летний фора летний, тамоми молҳои хуб. Яъне ҳамин бадани инсон чӣ дора? Соҳиб дора. Соҳиби ҳамаи моем ки иншаалло бояд ҳамин пӯста эҳтиёт кунӣ, моли хуб пӯшунӣ. Медонам ки ҳама зӯршу намераса, на ҳар кас зӯрш мераса, не ки то ҳадди имкон ҳаракат кунӣ ки ҳам як либоси хуб, як парда паридорӣ мепӯшӣ, ҳама як либоси хуб. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегуфт ки мусалмон, бародари мусалмон бояд чикор кунад? Либоси хуб дошта бошад, хушбӯ дошта бошад, орову торо ки ибрат шаванд. Мутаассифона баъзе бародарои мо мисли ман аку вақт ки надорам, тамом мемлоқа мекашад, синтетики арзуну гарун, ӯ пӯст аз сарат мемонад. Хуб дӯстони меҳрубон, акаҷон, дар касбу кори шумо баракат, додарҷон раҳмат, камерачӣ раҳмат, акое ки тамошо доред раҳмат. Ягон пастбуланд гуфта бошем дар давоми видео бахшиш. Боз ҳам такрор мекунам, ширкати Ваҳдат яке аз бародарони мо беҳтарин ширкат ҳаста ки на танҳо носки мебурорад, яъне ки носкиҳои Тоҷикистоно ҳозир овардагим ҳамҷа ба истеҳсоли хуб. Кадом шахсе, кадом нафаре ки пеш аз ҳамин иди қурбон меояд харид мекунад аз номи канали Бобоҷон 88, иншаалло барои вай як парнаски не, ду парнаски тӯҳфа карда мешавад, ҳолате ки харид кунад. Агар бо хариди вазмин кунад, дар як пачкаш 2, 4, 5 пар, шояд як пачкаш, яъне ки хариди вазмин хит кардагӣ чи дар назар дорам. Ба он хотир канали Бобоҷон ҳама вақт дар хизмати мардуми мусалмон, хусусан мардуми сарбуланди Тоҷикистон ҳастай. Канал канали ман деҳқония, яка монтажо, яка тарикарока наметунам. Ба он хотир бародарам сабс мекунам, то ҳадди имкон ягон ковелак мемонем, то ҳадди имкон бародаро дастгирӣ мекунем, границашам худо нигаҳ дора, мурдашаму зиндашаму мошиношаму таксиошам, тамоми хизматрасония дар ҳамин ин мо ака чӣ мегӯянд, универсальный каналай. Саломат бошед, канали Арлашбор ҳама чиз дар ин дида мешавад. Раҳмат барои дастгирии ту. 122 та подписчик не шумо бародарон, модарон, хоҳар як кампир буд, худо нигаҳаш дорад, ҳадиш рой кардем, гуфт бачам ҳамин мебинем каналта, ту вақте лайк мекунем, ина лайк, ина лайк, яна шумо ранги ҳам бибим, ина лайк ҳам чи то ҳамин бародаро бибинанд, то ин бародарам як соҳиби нум шавав, бияк дар ин формакҳои хушрӯ бихарад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, худованд ҳифзтон кунад барори кор. Краснодарская 66 корпус 2, метрои Люблино, рӯпаруи бозор. Иншаалло бо ҳаракат мекунем дар ахир, дар аввал бимонам. Кафе Баракат, автосервис, автомойка, шиномонтаж, сарпаскунӣ, ҳиҷома, тамоми намуди хизматрасонӣ дар шумо дар ҳамин пеши метрои Люблино. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. 2500 бачаҳо ёш, нигаҳ кунед. Хутуна шурӯъ кунед. Размер дар размершам, мисол гем DXL одам пӯшам. Ина дӯстони азиз, размер шаёфтем. И чанд смай? Қати билукаш? Дӯстони азиз, салому алайкум. Ҳозир мерем ҷой бародар мо съёмка мекунем. Масъалаи одеждаҳои туркӣ ҳамаш оригинал. Нишон бозори Люблино. Ина ин бозорро диде? Ина иҷа меояд кафе Баракат мешавад дӯстон. Ман намекушимаш, ина нигаҳ кунед. Рост кафе Баракат. Хел мерем. Бачаҳое ки мақсад либос харе, ҳаматона дахл дорад. Боз мегӯм ина бозор. Хеле чай автомойка ай парашай. Инам хел рост мерам. Баъд диққат тамошо кунед, чӣ хел либосҳои хуб оварда, яъне ки итари дар ин территория ҳӯшидагӣ нест. Барои чӣ мегӯм итари ҳӯшидагӣ нест? Ба хотире ки ҳамаи чизе ки Ҳамин бало либосе пӯшонданияй дар иҷа ҳаст. Дар баъзе ҷош як чиза меояд, як чиза намеояд, аммо дар ин ҷои бародаро ҳама чиза меояд. Салом алейкум. Барори кор. Баъд диққат то охира тамошо кунед дӯстон. Инаҳа. Рост меояд, дар инҷа медурем. Ин ҳаминҷа ҳаминҷа то хӯрда, ин ҳаминҷа шлагбаум ки дидед, дар бар ин ҳамия. Ин дӯстони меҳрубон. Рост меоем, дар ҳаминҷа медурем. Салом алейкум. Хуб. Ина дур омадем дӯстони азиз. Ассалому алейкум дӯстони азиз, Худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. Дӯстони меҳрубон, шумо медонед ки ҳамаи видеои ман ин пур бемантал, ин хеле деҳқонӣ як гирифтан пӯшондан вешилкаш дар дастам. Хулоса аз ин ки дӯстони меҳрубон, қарор дорем дар пеши метрои Люблино. Бозори Люблиноро ҳаматон медонед, ТЦ Москва чи ҳам хеле кафе Бараката як қиёмат мардуми Люблино медонанд. Ман улица, мақсад улица дар рӯи экран менависам, рақамҳои телефон ду номер мемонам, якта Туркия мемонам, аввал гӯш кунед баъзе, якта Туркия мемонам, якта Россия, қариб Тоҷикистон мегӯм, якта Россия. Яъне дӯстони меҳрубон, Россияш муроҷиат мекунед барои наи формако, адрес меои форматкои хеле биқаги тенҷ мегиред барои бачаҳако ёш. Ва Туркияш кадмеш ки агар ҳамкорӣ доред, мехоҳед ки аз Туркия бор бизанед, бачаҳое ҳастанд ки Турсия интернет магазино беҳад чизо мекунед, акай боварӣ ин аввал худо худаш ман ҳурмат кунед, бишносед, ин ҳами акора ман мешиносам, ҳурмат мекунам, чанд солош ҳамкорӣ дорем, бародарӣ дорем. Ва ҳамин рақамҳо занг мезанед барои адресҳо меоед, иншааллоҳ. Чизе ки дар инҷа мебинед, ҳозир ба шумо нишонтон метиҳем, аялав ё чиян дӯстони меҳрубон, розница оптом доран кам, яъне ки бозори Люблино чанд точкаҳо, ҳамин точкаҳои борои турецкий ҳастанд, борои чётка ҳастанд, аммо гуфти ҳозир бародар соҳибаш гуфт порча порчан як чиза меояд, як чиза иҷа медурой, аввалаш Худованд полни лифтак менихта мебурой мерад. Ин кепка кама дар сарам дохтам, ин костюмча худам нест, пӯшондамаш, яъне барои съёмка дӯстони меҳрубон. Боз ман аялав ҳамин деҳқонӣ нишон метиҳем. Видео дуруста меояд, илтимос аз шумо чи ҳам як лайк, як комментария ки то ҳамин видео пеш биравад. Худо нигаҳдор. Рафтем тамошо кунем дӯстони меҳрубон. Дӯстони азиз, ин ҳамин попушие ки мебинед, невешука акиҷамонам, ин ҳамин попушиякҳо ҳамаш туркиян. Акаҷон, касе чӣ хеле ҳам ё мақсад, яъне ки аз гиҷон ҳамин чизе ки ҳақиқат ки бигем ки яъне оригинал. Оригинал, бале. Ҳамаш дӯстони меҳрубон, акои қадрдон, акое ки сардаҳан кардан мехоҳем, мисол мегем, медонед ки дар Душанбе ё ки дар Душанбе дар пеши наву 82 ку бо магазин Саодат чи уҷа мере формако чётка мекунед, иҷа баъзе ҷоҳо намедонед ки ҷо бире, яъне ки нарх навои дастрас. Ман дигар магазинои бародаре ки ҳамин чизоро заниматься мекунам, пас заданӣ нестам, просто и бародарам кушодаи, мехоҳам ҳамчун дӯсти худмоной як рекламачаи хуб кунем. Ай моро боша ақаллан як клиент зангиш бизана, як клиент биёяд, ба моро боша хурсанд мешем. Хулоса аз ин дӯстони меҳрубон, кроссовки ҳамин чанд сум аказ ин ҳамин кроссовки? Ин ҳамин 3000 мешавад. 3000 мешавад. Беҳтарин. Качествои беҳтарин. Дӯстони меҳрубон, кроссовкиҳои бомба, кроссовкиҳои тенҷ, туфлиё, макансинчо, яъне ки бо ин очкиҳои оригинали, очкиҳо чанд сум аказ? Очкиҳо 2,5 ҳазори. Очкиҳо бо хеле 500 рубла нестанд, 2,5 ҳазори, ман даҳрашон очки накардам. Хулоса очкиҳо ҳамаш бомба дӯстони меҳрубон, 2,5 ҳазор. Яъне ки дар пеши кафе Баракат бачаҳо бисёр меоед, ба ҳазор биёед, иншаллоҳ ман бо нишон метиҳем чӣ хел меоед, чӣ хел медроед дар ҳамин магазин, ба ҳазор иншаллоҳ занг бизанед. Хулоса аз ин дӯстони меҳрубон, киртачаҳои хуб, костюмчаҳои хуб, футболкаҳои хуб, яъне тамоми ин футболкаҳо чанд ака? Футболкаҳо 1,5 ҳазор. Ё 1,5 ҳазор, яна? Ин футболкаҳо 1,5 ҳазор. Брюкҳои ҷинс чи ака? Брюкҳои ҷинс аз 2000 сар шад, максимум то 3,5 ҳазор. То 3,5 ҳазор брюкҳои ҷинс. Дӯстони меҳрубон, тамоми намуди брюкҳо ҳастанд дар инҷо. 2,5 ҳазор. 2,5 ҳазор. Ман рости чӣ бигӯм? Вақте ки деҳқонӣ мегӯм, ҳар инаи брюкакҳои туникакҳоро нигоҳ кунед бачаҳо. Яъне тамоми намуди оригинал. Ман шӯхӣ накарда истодам, шуморам шӯхӣ нафаҳмед. Ман ҳар як қадами як бурорам, инҷа як қиёматбор, алҳамдулиллоҳ. Ина ки кепкҳо чанд ака? Кепкҳо 1,5 ҳазорӣ. Кепкҳо 1,5 ҳазорӣ. Ма ин футболкаҳо чи? Футболкаҳо ҳамаш 1000 рубле. Ина ё 1000 рубле? Ҳамаш 1000 рубле футболкаҳо. Ё распродажа 1000 рубле? Не, нархи дастрас кардем, ки кас гир охир. Яъне ки ҳамин футболкаи дар ҳамин ҷан? Ҳамаш турецкий оригинал. Ҳама медонам, оригиналшо фаҳмидем. Просто нархшо гуфтам чандия ки бифаҳмам. 1000 рубле ҳамаи. Як хеле занг мезана, ака нархш чанда мега, мақсад ба он хотир гуфтам 1000. Ина як дувним гуфтем ай кор? Ин 1,5. Аса 2000 1,5 ҳазор пол. 1,5 ҳазор пол. Ина киртачако ҷинс чи? И 2,5 ҳазор. Носкиҳои турецкий ина ё чанд? Носкиҳо сар мешавад 50 рубле сар мешавад, максимум то 250 рубле. 250 рубле бӯи духи дорад. Ё 50 рубле ҳама вайш. Ҳама пастиш. Ҳама абишиш. О буй духиш кадме? Ино болотараш. Анами. Чӣ хела буй духи мена бу? Ё ки завод ба духи намедонам. Натури. Дӯстон, бачаҳо ёш. Москваи турецкий. Хуб дӯстони меҳрубон, майкора дидем, футболкора дидем, ҷинс, бурикҳои ҷинсҳоро дидем дӯстони меҳрубон. Ина баъд ина ин хеле костюмшаку киртакҳои тенҷан. Хуб дӯстони меҳрубон, ина киртакҳои хуб ҳама тарафа. Ман дига намедонам чӣ бигӯм. Дига ҳама чиза мебарад шута. Футболкора гуфтем, мегзарем ана пиац дига нишон гуфтем костюмчако ахирта бест. Не костюмчако ая шумо бачаҳо ёш нигоҳ кунед. Ман дар ҳамин худам рекламашо мекунам, ман то ҳама фигурадор нестам, ранги як хеле качок бошам. Не, аялам мепӯшам, тамошо кунед. Инам костюмчако аст. Ин чанд зана? 2,5 ҳазор. 2,5 ҳазор ана. Ина костюмчако ёш. Ина костюмчако дӯстон. 2,5 ҳазор. Акоз агар фигураҳо қай бошанд, хеле хушрӯ мешавад. Ина ин ҳамун костюмчако ҳастанд. Иш гучшамия? Луи Вутон. Чей? Луи Вутон. Ньютон? Луи Вутон. Короче, плашокто. Ина аялам мепӯшам, тамошо кунед. Ветровка айни ҳамиёя, да? Ветровка айнаша, да? Бале, ина. Дӯстони меҳрубон, гап ветровка. Гирвон табро, гирвон. Ана. И чанд сумай? 2,5 ҳазор. 2,5 ҳазор. Бачаҳо ёш, нигоҳ кунед. Хутуна хушрӯ кунед. Акам як кета духам. Бой кара кета додам. Ҳама ина ури кета. Ина хулиганис бой намуд гап мезанам. Хулоса аз ин ки дӯстони азиз, ман актёр нестам, найнавоз нестам. Просто аялам нишон дода истодам ки барои худтон бифаҳмед. Ветровкаҳои хуб ман ҷо акара ҷазирабод мекунем камтараку. Зато рекламаш мекунем. Ина дӯстони меҳрубон, ҳамин ала куркачако размерашам ҳаста. Яъне ки тамоми намуди размерҳо ба воситаи пошта ба размер дар размер меоянд савол. Размер дар размерашам, мисол гем DXL одам пӯшам, бага кам DXL рӯй ки мешавад. Ако нинавсесто. Ҳама боро як хелош мешавад ки душ да як мешавад, як хелош. Ина дӯстони азиз ишаби. Ина ина. Мақсад аз фирма вобаста, да? Ина ин намуд костюмчако ҳастанд. Хулоса аз ин ки тамоми намуди турецкий ҳама қоидавӣ ҳама бо инҷа ҷазирабод кардем. Бо нагеш чо бепорядка барои худ мутарасем. Нем савза кала бупшем боло. Ина боло дар не савза. Ана ми. Ина дӯстони азиз, бибинед ки ҳам пеши чӣ мехту. Ҳамаш дар пеши чӣ. Не чанд сумаш? И 4,5 ҳазор. 4500. Бале. И я размер ҳамин калоне. Хулоса ин ҳамин хелиҳо дӯстони азиз ҳаст. Оверсайз. Короче, Осечам не созай кала. Худаш кушод нест, стилаш ҳами оверсайз. Короче, оверсайз. Хуб дӯстони меҳрубон. Ҳама чиза пӯшонда истодам барои шумо ки бибинед. Ака ин чизоро аслан дар одами хушрӯ мепӯшид. Ина костюмчаҳо дорам, бо чӣ пӯшум ҷа? Хай хулоса ҳама чиз дорам. Ҳама Ҳама куртачоям болои футболка пӯшидан бояд хуб аст. Куртачакҳои бачаҳои ёш. Я шо бачаҳои узбек ҳам аҷибат мекунанд. Бачаҳои худмо кам мебинем чизоро. Неёзи худо ба шукр, бачаҳои худам беҳад бисёр шудага. Хулоса ки ростига бораи нав кашо кардем, ути карданашам успед накардем. Дӯстони азиз инам хел. Бор нав ба нав мебияд. Чӣ ту пӯшунум дига? Сағрачако ина ҳам. Комплекти костюму. О ина костюму брюк будай бо. Ака намеша брюк ма брорум. Хулоса ма ҳамеша меброрум мепӯшум. Ина бибинед. А кроссовки маълум. Ҳар як аз меояд хиякум монтаж кардам метавонем ба ҳар форма хаси сурат бигирем нишон ту битим. Ва ҳайгиҷо. И бояд размер майда буде. Размераш ҳама майда шемоне хоида. Размераш ҳаст, битон размер. Куя размер калон шабтим. Хати брюк шай бо. Ой остин сауз дора. Пешрестак дора, пешхӯяк дора. Не брижоошам дӯстони азиз, брижои хуб. Хуб дӯстони азиз, то вай костюма меёра суҳбат кунам. Ина хеле дора, почоҳоши хелиан, таки ягон бачаҳоёш мефаҳманд. Нигоҳ кунед, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, турецкий, плюс 90 сар мешавад туркӣ. Плюс 90. Ин аи бародар дар Туркия кадмет ки фирмаҳо дори, ки намедуни чӣ хел ай Туркия бор биёри ё ки ягон бори чётка дар кор боша, ин боро чоако занг мезанӣ, мегӯ акаҷон ман оптовикам, дар фалон ҷо точка дорум, борт мезанад, Тоҷикистон любой ҷо роя мекунам. Фақат сухани хуб, ваъдаи чӣ мегӯянд, аниқ ва ҳазур метавонӣ иншоалло қатъи ака суҳбат кунӣ аз номи Бобоҷон 88. Ин рақами дигариш рақамҳои ҳамин Москван. Иншоалло фақат вақти қимати бародарон нагирӣ, ки ҳама кор дорад. Як соат мепурсиш, баъд мегӯ акаҷон хай фикр кунам, я майрӯи мусалмонӣ намешавад. Хуб дӯстони меҳрубон, фақат вақти қимати бародарон нагирӣ ва ҳам седа шумо дар корай. Ҳеба кепке хуб додам, хушушам. Чӣ фарқ дорад хай? Ина бо хеле мекунам. Диде? Ина дӯстони азиз, размер шаёфтем. И чанд сумай қати брюкаш? 4,5 ҳазор дӯстони азиз. Ина хеле се гуфт ам кам. Ина баъд сумкаҳо ҳастанд. Сумкаҳо оригинал, тамоми намуди сумкаҳои барои бачаҳои Люблино анку хеле чӣ мегӯям, сумку мегардонам, мо қасум надорем. Хулоса тамоми намуди сумкаҳо, сумкаҳошу оригинал. Сумкаҳо чандиян дода? Не, ака 1,5 ҳазорӣ. 1,5 ҳазори сумкачаҳо буда. Хулоса аз ин дӯстони меҳрубон, магазин, магазини че номуш? Ҳоҷиён. Магазини Ҳоҷиён. Ман дар ҳаракат мекунам, ки дар Инстаграм партомаш, ҳаракат мекунам, ки дар ҳами Ютубам партомаш, рақамҳо ҳаст, ба хотири Худо битунед ҳамин видеоро паҳн кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракат. Дӯстон, Худованд ҳифз кунад. Худтон эҳтиёт кунед бародаро, метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бинед. Худо нигаҳдор. Ҳиҷомаи чӣ хеле ки мебинем, Бобоҷон 88, яъне дар ҳиҷомаи мо иншоалло нигаҳ доред. Имрӯз алҳамдулилло яке аз беҳтарин хабарҳои хуш барои шумо медиҳем. Беҳтарин хабарҳо, хоҳиш мекунам то охира гӯш кунед. Агар каме ҳурмати иззат кунед, битунед иншоалло видеоро паҳн кунед, лайк, комментариҳои хуб бизанед, хуб бинависед, ки то иншоалло ҳамин навор ба шахсони даркорӣ бирасад. Дӯстони меҳрубон, дафтаре дар дасти ман мебинед. Ин дафтар чист? Дафтаре ки алҳамдулилло хеле шид шумо интизор ҳастед. Бародарони меҳрубон, ин дафтар яке аз дафтарҳои беҳтарака, ҳозир мегӯм ту дӯстон. Хуб бародаро, бисёр гап мезанед, ки Бобоҷон мақсад иҷо хунда чӣ кор карда. Дӯстони азиз, яъне ки ягон ҷо беҳуҷҷат намешава. Ака ман ҳамин сертификатҳо сар кунам. Ин сертификат барои ҳиҷома якта дӯстон, сертификат барои ҳиҷома дута дӯстон, сертификат барои ҳиҷома сета дӯстон, фақат айхелм дар назар дорам. Ина иш сертификат чорта дӯстон, ина иш сертификат панҷта дӯстон, ина иш сертификат бо, яъне ҳамаш сурат қатӣ, нигаҳ кунед, печать, сурат, хуб, панҷ шашта. Ина иш дӯстони азиз, удостоверение барои ҳиҷома дидеё. Хуб, ана иш алҳамдулилла ман ҳами раскошу таъриф Аллоҳ шоҳид ки дӯст намедорам. Ина иш агар касе бихоне, наҷам ту бача, ина яъне ки раҳматнома. Алҳамдулилло барои корое ки каме аст, каме беш хайр мекунем. Хуб дӯстони меҳрубон, алҳамдулилло ба хости Худо имрӯз фаро расид. Чӣ рӯз аст? Рӯзе ки ҳамаи шумо шахсоне ки дар ҳиҷомаи Бобоҷон 88, чӣ дар проспект Мир буд, чӣ дар иҷа ба ҳиҷома карда буде, шумо яъне ки интизор будед. Бародарони азиз, ин дафтар дафтаре аст, ки касе омад, ки дар мо ҳиҷома кард, фитобочка кард, дар мо массаж кард, шахсоне ки карданд, номнавис кардем. Дӯстони меҳрубон, ҳамон рӯз фаро расид, ки яъне хабари хуш битем барои ҳаҷ, ҳаҷи умра аз ҳисоби Бобоҷон 88, аз ҳисоби корхонааш. Яъне ки як нафар, мисол мегӯем, як каса мегӯм, як фитобочка мена, душ мекуна, чикор мекунам, массаж мекуна, ҳиҷомаш мекунам, 2000 месупорам. Ай ҳамун 2000-и ҳамаи 500 рубл шамон бераҳа мекунам, 1,5 ҳазорша дар ҷевату мезанам, 500 рубли ҳамаи ҷамъ мешавад. Як нафара чикор мекунем? Аз ҳисоби корхона ҳаҷ мекунем. Хеле дӯстони азиз, нигаҳ кунед, шахсоне ки омадан дар ҳамин дафтар фитобочка кардан, ина фитобочкаҳои моро дӯстони азиз бибинед, я фитобочкаҳои мо фитобочка кардан ё ки хелиш накардан, мисол мегем, фитобочка кардан. Ина дӯстони азиз, фитобочка кардан, айҷа ина столо массажшон, иҷа душ омадан, душон карда, душ кардан дар иҷа инисане дошт, ина иҷа душ кардан, ай душ омада ина и массаж кардан. Банкҳо ҳастанд, ки ба ҳисоби бонкҳои хелму ҳиҷомаш кардан. Ина банкҳо, банкҳо ҳамаш раванд, ҳамин банкан нав ҳиҷома кардан. Дӯстони меҳрубон, чӣ кор кардаасти? Ҳар як аз ин вай ман ҷа номнавис кардам, не ҷа номнавис кардам. Дӯстони меҳрубон, хулоса аз ин ки рӯзтон фаро расид, иншоаллоҳ номнавис мекунем. 41 одами дигар дар ҳамин дафтар 41 одами дигар нависта мешавад. Як хабари хуш, мо мехостем ки аз ҳисоби корхонаи Бобоҷон 88 якта ҳаҷ як нафар ҳаҷ роӣ кунем, як нафари дигар чикор кунем, як чен як нафари дигар дар як ятимхона чикор кунем, иншоаллоҳ хайр кунем. Мо роӣ кардагим бора расид, видео мекунанд, мепартоянд. Яъне хайре ки дар сағирахона аз ҳисоби корхонаи Бобоҷон 88 роӣ кардем, иншоаллоҳ мерасам, ман ба шуморо видео мекунам, чӣ хел хайрат мебинед. Як нафар, аммо мо плюс кардем, плюс кардем як нафар. Яъне ки агар 41 нафар я иншоаллоҳ шахсоне ки меҳрубон, шахсоне ки аз ҳисоби корхонаи Бобоҷон 88 меоянд, 41 нафараи дигае ки хуш мешаванд, аз 41 нафар дига иншоаллоҳ як нафари дигара хуш мекунам. Як нафар, яъне ки ҳаҷи умра 2 нафар аз ҳисоби корхонаи Бобоҷон 88 мерава ҳаҷи умра. Ба ҳам хотир дӯстон успет кунед, ина имрӯз шанбе, ҳамин рӯзи шанбе омадан асар кунед, номнавис кардан мегирем иншоаллоҳ. Як нафар аз ҳисоби корхонаи Бобоҷон 88 ҳаҷ меравад, яъне дусарш як буд бо плюс як, як бора 2 нафар. Худованд ҳоҷитон кунад, Худованд сарбуланд боше. Ҳазор раҳмат бар дастгиритон, барои кӯмакатон, аз ҳаматон миннатдорам. Касе омаде бовар карде. 41 нафар дигар мо дар ҳамҷа менависем, паноҳшо ба Худо, ҳаҷ меравад 2 нафар аз ҳисоби корхонаи Бобоҷон 88. Худованд ҳама тавоҷӣ кунад. Метро Люблино, улица Краснодарский 66, корпус 2, яъне рӯпарӯи бозори чи Люблино дӯстон, зи кафе Баракат, тарчия иҷа парковка. Худованд нигаҳдон, барори кор.